Алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Бародарои азиз, медонам ки шояд эфири моро баъди мақсад эфир бучидан шояд тамошо кунед, баъзеҳо шояд ки дар эфир тамошо кунед. Бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ бо мегӯм ки ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, чанд қадр ки метавонед дастгирӣ кунед. Модар бовар мекунед, беҳад вазъияташ безебай, беҳади беҳад вазъияташ безебай. Навози занг зад як бародар, бигем як подписчик мегем, чӣ мегем, бародари мо шумо занг зад, беҳади беҳад илтимос кард. Ман гуфтам майли ози бародарҷон, иншоалло ози ана эфир мекунам, модарро равон мекунем. Ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, медонам ки ози бисёриёт шояд ки ягон фикр кунед, не ки ман намедонам, бародаро, беҳад муҳимай, беҳади беҳад муҳимай модара. Ба хотири Аллоҳ модара кӯмак кунед. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Алейкум. Чӣ гап, акаҷон? Як модаре ки дар клауни суратча мондум, ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ модара, модар аллакай хун мепартояд. Зангам задак, ба хотири Худо ҳами даромадӣ, бародарои азиз, аввал лайк мо, бародарам, мардум ҳамеша ҷамъ шава, намедонам бисту чанд ҳазоре билет. Алейкум сози шукронаи Худо. Бародарое ки бошад, ягон бародари дастбахер яки бошад, биган роиш мекунам, беҳтарини беҳтарин. Салому алейкум, брат. Ин модар ки ҳай, ай куҷо ҳай? Модар аз Тоҷикистон мешава, аз тарафи Ҷилмастӣ поён мешава. Бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ чанд қай метавонед, кадоме ки блогер аст, чи ҳастӣ, сообщество ки чи ки ҳамин модарро ҳама каса дастгирӣ кунем, хос ба хотири Аллоҳ. Бародарои азиз, модари муддати як ҳафта чи дар ҳамун чӣ мегӯянд, дар общежитие, квартира не, дар общежитие. Бародарои азиз, ҳозир ман нишон медиҳам, ин аз сурати модар, бемора модар, беҳади беҳад. Билет 27 000, 28 000, ана пага кулобу пагаву пагои дига боша, бо арзонтар мекунем, меёбем, модар роӣ мекунем. Бошад шиносото ягон билетфурӯш, бо нагем ки барои авиакассаи худаш мекуна, бо нагем кадоме ки боша. Бародарои азиз, номроe ки мондагиам, номрои ҳами чия, чӣ ном дора, ҳами як бародаре ки дар наздиш даги картаи ҳама модар карта надора, ягон чи надора. Бародари азиз, 100 нафар, илтимос, ҳам як лайк чия, бародаро, биҷиқин, як таҷои 100 нафараш дестем, на биҷиқин ам лайка. Бародари азиз, номери худ ай куҷо ёбем? Бародараҷон, номрои авиакасса дабна, иншоалло ҷо чанд сум дар кора, ҳами 20 000 бошад ки ҳамуро мақсад рафта роӣ кунем. Бо агар бошад ягон бародари таксист ки модар дар метро Салярова қарор дорад. Бародарои азиз, ба худо, вақте модар занг зад, гап зана наметавонад, 24 соат хифа мезанад модар, беҳад саломатиш хуб нест. Бародарои азизам, лайка биҷиқин, чи ба як лайка дареғ медонед, бародарои азиз. Ака, ман дар каналам сообщество мекунам, гап нест, шербача. Алейкум басалом. Ба худо ганда зиқ шида, модара дидам. Аллоҳ ҷазои хайр бита, хайри моҷи. Гап нест, акаҷоно. Ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, эфира поделиться кардам ки лайка биҷиқи, мардум зиёд чаем, модара рӯӣ кунем. Ҳаст ягон бародаре ки мақсад бародарои хайрхоҳе ки ҳами бародара рӯӣ ба дигаро бошад, ягон бародари хайрхоҳ, ҳами модара рӯӣ кунем, хуби хуб мешавад. Телефонфурӯш, ҳаракат кунед, картаи модара, модар карта надорад, як бародаре ки дар наздше, ҳам бародара, ҳам бародаре ки мада муроҷиат кард, вазъияти модарро дида, ҳам бародар дар наздше, ҳам бародар дар карташ ҷамъ мешавад, ҷое дар ки худтон авиакасса бидонед, агар ҳам бародара мегем, перевод мекунад пула, ана чӣ ном дора, ҳам бародар худтон нагем ки бисёре ҳаст бо одамеш ки о барои авиакассаи худаш ҷамъ кеста, бо барои мада дар кор нест, на билет, на ягон, худтон ҳам бародарот бошад, илтимос. Всем всем привет, братья. Алейк, салом алейкум, салом алейкум. Аллоҳ шифо диҳад. Салом алейкум, брат. Худованд шифои комилаш диҳад. Омин, омин. Бародари азиз, номерош апарт, номерош ҳаст дар номҷа, бародаро. Ҳоз ба мо номерош ҳамҷа, ҳозир як, ҳозир ман ҳамҷа номерошо бо навиштан мегирам. Ҳозир як минут. Амри ҳам хеле мебиромад. Сбербанк, Амридин, Амридин Ҷумаев мебиромад. Ҷумаевич ше нуқта. Ба хотири худо бародари азиз, модар беҳади беҳад алейктон басалом. Бародар, оз як минут иншоалло, бародар, оз як минут ман копировать кунам. Ба хотири худо бародар, модара ин ҳама ҷози ман мепартом, картаи модара ҳаст бародари азиз. Ҳозир ман админ ма занг бизанам. Бародари тоҷик срочно сообщество ки бародари азиз, бародари тоҷик билета пага бин Кӯлоб чанд сумай бародарҷон, срочно неки. Ҳозир ман админа занг бизанам. Ҳозир иншоалло админа занг бизанам. Ҳами чира дар чӣ мона, дар чӣ меган, дар главный закрепить ш куна. Ба хотири худо бародаро бидроен, ҳама каса илтимос ҳамин модарро дастгирӣ кунем. Ба худо дилам ба модар беҳад су. Бародари азизам лайка биҷихем ба хотири худо. Алейкум басалом, алейкум сози тенҷи бародар, худованд иқболу обрӯ диҳад ҳамеша дар хизмати мардум иншоалло. Бародаро, дар кадом модар дар шаҳри Москва дар метро Салярова бародари азиз ҳам лайка биҷихем. Тайда 100 нафар шудем, ҳами промоя чанд нафаре, 120 нафаре, 120 нафарем бародаро. Агар 100 рубли партем, 100 рубли партем бародарои азиз, нигоҳ кунед чанд ҳазор мешавад бародарои азиз. Ба хотири худо чанд қай ки метавонед илтимос ба хотири худо дастгирӣ кунем бародаро. Ҳасанҷон срочно эфир будрамро закрепить ка срочно. 27200 не бародари тоҷик, Душанбе не, Кӯлоб, пагада Кӯлоба бин. Машаалло, алейкум ассалом, шифотиян модари меҳрубонро иншоалло. Бовар кунед беҳад модар. Алейкум ассалом, алейкум ассалом, бадиг лайф, алейкум ассалом, Рухшона, алейкум ассалом. Москва Кӯлоба рӯй мекунед шумо, ҳама ҷо рӯйш мекунед, ҷое ки шава ҳами ҷои арзонтар биёем. Авиакасса билети самолёт дар ман занг занед иншоалло. Ки бародарҷон, ҳама каса бародаро 100 рубли ба хотири худо бародарои азиз. Ҳозир ман як занг мезанам, ҳозир бародар як бурга занг бизанам. Куҷо ҳа бародаро, ба худо ки ҳак ҳаракат кунед, ака ман нав даромадам набошад, ай сармоз мефаҳмонам бародаро чанд сум бояд ҷамъ шавад. 20 тай 30 ҳазор бигем да, хай ягон спор раҳпулӣ то хонаша, ай аэропорт то уҷара бо мақсад бародаро шумо ҳам бифаҳмед да. Вода мепартоем, вода мепартоем, нафаҳмидам бародарҷон. Ба хотири худо бародари азиз чанд қа метавонед илтимос чанд сум бояд ҷамъ шава. Гуфтам ки 30, 26, 27, 28 ҳазор билетай, 3 ҳазор га том хонаша ақаллан биравад. Алло. О бираҷон, ягон кас занг задест, ягон кас чӣ кардест охи? Пурсиди сум партофтест? Оли аҳамият надам, акам хабесту ка болдурам. Илтимос бародаро, эфир кардем бародаро, ҳама каса дастгирӣ кунем ба хотири худо. Салом алейкум, ҳамун Шерзода мешиноси блогера? Не брат, не, не, намешиносам брат, куҷодай партем? Ина карташ ҳамҷо партофтаестам, навистаестам, блоги сурати экрана бин ҳаста, иншоалло ҷамъ мешавад, иншоалло. Чӣ бани? Погода 27200 Жуковский Кӯлоб иншоалло. Нагузашта Ҷонгир. Шид акаҷон, хай чизе ки шид, оз бо мебинем эфир дам, эфир мара медам сайда будро, хай навистам ки картара бародарҷон. Ам ба ном чӣ мебарад эфир будрозӣ. Иншоалло ҳамҷи. Хуб. Бародарои азиз, ҳама иншоалло ҷамъ мешавад, худо хоҳад, иншоалло ба хости Аллоҳ. Бародарои азиз, ҳар як ҳаракат кунем, як бор ҳаракат кунем бародаро, модарро дастгирӣ кунем ба худо. Дилам ба модар сӯхта беҳади беҳад. Бо мегум салом алейкум шефи ютуб созӣ, падару модар, шукри Парвардигор, ҳама алейкум басалом, Америка алейкум басалом. Бародарои азиз, як хостум ба шумо барасонам як бор дигар. Ина модар, ина модар, ина метамошо мекунед, ина модар дар каравот ховай. Бародарои азиз, модар аз Тоҷикистон, аз Душанбе тарафи Жилмастӣ, ҳамун тараф аст, тарафи 9 километр аст. Бародарои азиз, алейкум басалом. Модар да билет дар кораи пул билет ки билетш бигирем, модар Тоҷикистон рава. Ба хотири Аллоҳ бародарои азиз, ҳамин модар ҳамин рӯз чанд бор дига ҳам занг зад, номроша бинавис, номрош инҷа навистаестанд ку, ина номрош инҷа бо менавис, ина номро дар главный сурат ҳаста, як бор стоп кунед, ҳамин чира мебурӯя, ина бо навистаестанд бародарои азиз. Ина инҷа хайри моҷина, ина инҷа биромад, ина бародар, ина инҷа, ина инҷа биромад, ина. Ба хотири худо бародарои азиз дастгирӣ кунед, чанд қай ки метавонед. Нами номрое ки 982 744 39 44, нами номрои ҳами модар не, номрои бародаре ки занг задам дар пешаи модарам, бародарам муроҷиат кардам, бародар мақсад мадам муроҷиат кард. Ба хотири худо бародаро поделиться кунед, беҳтарини беҳтарин мешавад ин эфира. Чанд қа метавонем поделиться кунем, бародаро. Ина ман номроша навистам, пафтестам инҷа 1 рублай, 2 рублай, 3 рублай, чанд қа ки метавонем, бародаро. Инамҷа ина Сбербанкша навистестам. Бо кадомед ки агар ки кадомед ки дил дур мерава, боварам ки кадоме ки дил номро занг биза, ҳамин номри WhatsApp дорад, занг биза, ҳам модарро ба видеовизо бибине. Агар кадом илтимос, бародар, чӣ накунем ба пеш ҳазрат мавлавӣ гап дам гап нест, бародарои азиз. 100 рубли, 200 рубли партем, ба худо хуби хуб мешава. Биҷиқен лайка, э бачам, лайк пул намешава, бародарои азиз. Ҳам лайк ягон сумода наметиҳад. Ҳамин модарро просто ёрдам мешава, барои модар роиш мекунем, модара Тоҷикистон. Хос ба хотири Аллоҳ, бародаро, бо мекун, ба хотири худо дастгирӣ кунем, бародарои азиз. Боварам кунем, беҳтарин савоба мегирем имрӯз модара, ки мо имрӯз дар рӯзи пастии модар мо дастгирӣ мекунем. Ҷамила, пешакӣ раҳмат барои кӯмак ҳамаи шумо. Кош ман имконият медоштам, сами худамро мегузоштам. Аллоҳ ҳамаи шумо розӣ бошад. Бародарои азиз, кадоме ки наметонен, ба хотири худо даст як дуо кунед дар хуштамом. Акаҷон, медоштам, ба худо худам полный билетш мегирифтам, не ки надорам. Бародарҷоно, фақат дуо кунед, кадоме ки надорад, дуо кунед. Иншалло ҳаст ягон бародаре ки мақсад бародаре билет бигира, агар ба хотири худо чанд қай ки метонем, ба хотири худо, бародарои азиз, чанд қай ки метонем, бо мегӯм, ба хотири худо дастгириш кунед, бародарои азиз. Ҳоз ку ягон чӣ ном дора, равон карданша навор мекунӣ, бародар? Иншалло, чӣ бане ба навор ҳамин сум ҷамъ шава, билетша бигиранд, дар аэропорт ман видео мекунам, модарамо худмон дар коша мебарем, рош мекунем, мерава. Имрӯз ба саҳарӣ ҳама меояд. Бале, бале, бародарои азиз, модар беҳади беҳади беҳад, модар вазъияташ безебае. Ба хотир, бародарои азиз, чанд қа метавонед, ба хотири агар як чизтон фаромӯш накунед, агар модарта дӯст бидорӣ, модарта ҳурмат кунӣ, вақти аҳволи модарро мебинӣ, дилат месӯзад, бовар мекунӣ. Ду фарзанд дорад модар. Ҳазрат, раҳмат ба падару модаратон, ки чунин ҷавонмард ба номус тарбия кардааст, ки вақти худ дариғ надошта ба чунин муҳоҷира. Иншалло, бародарҷон, иншалло. Ин модар чӣ кор кардае, бародар? Модар касали беҳад вазбинай, хун мепартояд модар. Як ҳафта шид, як ҳафта шид, модар хун мепартояд, бародарои азиз. Чанд қай ки метавонем, ба хотири худо, чанд қай ҳаст. Иншоаллоҳ мушкили ин модарро осон бикунад. Омин, омин. Бародари азиз, чӣ гап бошад, модар хун мепартояд. Як 37 рублай, ҳазрат, нафаҳмидам, бародарҷон. Бовар ки модар хун партофтааст, бовар мекунед? Нав занг задам, беҳад вазъияти модар саломатиш хуб нест. Чанд сумай билет? Билет ай 27 то 28 ҳазорам хеле. Пага Кулоб, мақсад ягон 30 ҳазор, 32 ҳазор, ягон суме ки бо ай Кулоб Душанбе биёяд то хонаша, мақсад ягон сум ҷамъ кунем ша. Ба хотири худо, иншоалло, ёрдам мекунем, гап нестай. Ба хотири Аллоҳ, бародаро, ҳаракат кунем, 200, 300 нафар шем. Ҳамин 300 нафар шем, 100 рубли партоем, 30 000 мешавад, пулаш ҷамъ мешавад. Бояд ватанра, модар дар шаҳри Москва ҳастай, дар метро Салярова. Модарра бояд Тоҷикистон, Душанбе, хай Кулоб ардонтуре, Кулоб мегирем ша, иншоалло. Шерои Кулоб ба пеш ку, мардуми Тоҷикистон ҳама каса, бародаро, тай 60 нафарем, ба лайка биҷиқи. Бародарҷон, инами медрой, инами эфира, мисола ина нигоҳ кунед, инами эфир медроям, инамҷа инами эфир медроем, бародарои азиз. Инам икса биҷиқен, инам икс як бор биҷиқен. Ина, бародарои азиз, поделиться, инамҷада ина, бародарои азиз, поделиться, поделиться ка, ҳамаи сайтҳо меброя, WhatsApp чиз дора, ҳамада биги роиш. Барои бародари азиз, ҳеҷ гап надорад. Шояд ки як ту поделиться мекунӣ, як бародари хайрхоҳ мебинаша, мегӯяд ки ман билети ҳамира мегирам, роиш мекунам. Билети Душанбе чанд сумай, бародар? Билети Душанбе ҳоз намегум та, бародари азиз. Билети Душанберо бо мегумад, бародарҷон. Сум ҷамъ бишава, прямой Душанбе рӯй мекунем, иншо. Агар пул ҷамъ шава, прямой Душанбе рӯйш мекунем, бародарои азиз. Пул ҷамъ шава, бомада хуб ки модар азоб намекача. Бояд Душанбе, ҳозир Душанберо мебинем, бародарои азиз. Иншоалло ҷамъ меша, иншоалло, ба хости Аллоҳ ҷамъ шава, бо модара ғам наметиҳем. Душанбе, бародарои азиз, пага саҳар соати 11 да ҳастай, бародарои азиз. Д билет мондаги 29 763 рублай. Агар ҷамъ шава, бо хуби хуб. 22 000 нафаҳмидам, Фаррухҷон, киҷо 22 000 ку? Агар 22 000 билет дошта боша, бо 22 000 айхеда ҷамъ мекунем, айхеда то қадри имкон дастгирӣ, кӯмак дароз мекунем. Хотири додарҷоно, иншоалло, иншоалло, ҳаракат кунем якта. Ба худо, боварам кунен. Алло, ака, билет Душанбе чанд сум? Бародаро, билет илтимос, ҳозир нархи билет аз ман барои билет ҳами эфи WhatsApp да бинависен, иншоалло мебинем. Вай бародар бисёр азоб натияд, ҳавай як бор билет Душанбе бигирем. Бародарои азиз, охи агар ҳаму бошад ба ҷону дил, ба ҷону дил бошад, ман ҳам сум ҷамъ шавад, ба ҷон ман мехоҳам Душанбе равад, ҳами Душанбе рост хонаш равад. Модаре ки бемор бошад, кулоб дар кор нест. Бародарои азиз, марам мефурад, чӣ кор кунам? Бародарои на шумо чӣ кор кунам? Чӣ кор кунам? Ҳазрат телефон мечаспад. Бале, барои сивиаз хуб нест, сивиаз хуб нест, кам-кам. Ба хотири худо 30 декабрда. Охи модар мазаш нест 30 декабр. Фаҳмидам, модара мегӯем мо чанд хабар вақт рӯй кунем. Номро та парто брат, номро, номро онҷа пафтестам ку, номро ҳами чира модара. Бародарои азиз, як ҳаракат кунед, ба ҳамин мардума ҷамъ кунем, инҷа як рӯиш кунем, модара бирава. Картаи модар ҳаст инҷа, бародарои азиз, 30 декабрда. Майлам 30 декабр, ям 30 декабр мебод дар дилшон намонам инҷа. Майлам модара 30 декабр мебинем, ина бо хай. Чиба ин қадар билетҳо қимат барои Новигода, барои соли нав қимат кардагиянд. 30 декабрдан, бародарои азиз, 24584 рублай. Ҳаракат кунем, бародаро, ба хотири модаро. Бале, бародарои азиз, ба хотири модаро дастгирӣ кунем. Як номерои хит ҳаст, ахи. Бале, нам авиакассаи муҳоҷирон дар бунаи хит намеёбӣ, бародарҷон. Э бародар, модар чӣ проблема дорад? Модар саломатиш беҳадди беҳад хуб нест, бародарои азиз. Модар хун партофтааст, ба ҳам хотир ҳамака дастгирӣ кунем. Модари саломатиш беҳадди беҳад закрепи. Чӣ хел закрепитиш кунем? Охир шербача натонистестам. Ҳозир кум админа занг дестам, навардоштест, ҳозир як бор занг бизанам. Ҳозир як бор дига ком дам динам закрепитиш карда буд. Ҳозир як минут, бародарои азиз. Ба хотири худо, бародарои азиз, чанд қам метавонед даст боло шуда бошад. Ҷиқи дестам намешава охи. Акай ки намешава, хозам админа бардора ку. Ҳамун метавонам, ман намефаҳмам охи ҳамин ҷурат. Закрепить сообщение. Шид, закрепить шид, ба фикри ман, бародарои азиз. О, закрепить шид, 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 закрепить шид. Биё, биё, Ҳасанҷон, ка дар кор нестӣ. Дига ғамат наметем. Дар экран ба эфир. Бародаро, номрош дар ин болош биромад. Бародарои азиз, номро дар боло биромад, ба хотири худо дастгирӣ кунем, бародарои азиз. Илтимос, шербачо, як дастгирӣ кунем. Ба хотири модар як дастгирӣ кунем, шераи Аллоҳ. Шидак, шидак. Бародари азиз, номрош модар ҳастай. Амриддин Ҷумаев меброя. Ҷумаев меброя, бародари азиз. Ҷера, ози мо як ҷоша хато кардагием, ози як ҳалаш ислоҳш мекунем. Ози бародари азиз, Ҷумаевша. Алейкум. Закреплённый шакадем на бародарҷоно. Ба хотири худо, бародарои азиз, дастгирӣ кунед. Биҷиқин лайка, бародаро, як лайк уқад чӣ нест. Ба хотири худо дастгирӣ кунед, шербачаҳо. Як борак модар мешавад, бале, модарон мешавад. Ба хотири худо. Э шеф ютуб, ин наво видеоро дар кадом сайте тонистам паҳн кардам? Гап нест, бародарҷоно. Алло, э бача, чанд сум ҷамъ шидай? Мондагиша туғрӣ мекунам. Чанд сум ҷамъ шидай? Занг мезанем, бародарҷон, ма дар ягон мебинем ози чанд сум ҷамъ шидагиай. Касе ки ҳамин бародарои узбе. Алло. Алло. О, акаҷон, ягон чи шидааст, охи сами главный, ягон занг задест, ягон гуфтани рафтест? О, занг зади, ака, занг зади, адисам ҷамъ шуда, ака. О, чанд я бародар мегӯям, ҳамаша чанд қа шидаги, бародарҷон? 2,5 ҳазор. 2,5, ина бародар, громкость кардагим, бародарои азиз, дар эфир дидем, 2,5 ҳазор рубл ҷамъ шидагиай. Ҳаракат кунем, бародарои азиз, ба хотири худо, агар ки касе ки бошад, ина модара ина роиш мекунем, мерава. Шид, ака, вот чами ҳаму қариб омадан, ами просто бинавис ки қашинем, ами қариб омад. Хоб, бародарҷон. Майли, майли. Беҳтарин. 2,5 ҳазор рубл шида, бародарои азиз. Охириш 44. Бале, бале, шербача, охириш 44. 2,5 ҳазор рубл ҷамъ шуда, бародаро. Як дастгирӣ кунем ку, як ами шери нар бидантон, як нишон бидем ку шерои нар. Ами касе ки ҳаминҷа ҳама касе як дастгирӣ мешон бидем, шер Алло. Як дастгиритон бародарона нишон бидем рафтем. Бародаро мегӯяд номерош чанд? Номерош инамҷа ҳаст, инам боло да номерош закрепить кардагиам. Амриддин Ҷумаевич че меброяд? Сбербанк ше бародарои азиз, инам 44 ахираш ҳамоай. 982 744 39 44 бародарои азиз, карташа мондагиам ҳамҷа кун, набаромада карташ. Модар бовар мекунед, ма гуфтам ку нодурустай ба фикрам ному насаб. Не, ному насаб туғрия бародарои азиз, Амриддин Ҷумаев ше меброяд. Пешаи картара чӣ кардам? Худам да Сбербанк чиш кардам. Ҳастай карташ бародарои азиз, як дастгирӣ кунем ба хотири Худо, як дастгирӣ бародаро. Шераи Аллоҳ. Ҳастай, ҳастай бародарои азиз, карта ҳаст. Инамҷа боло нигоҳ кунем, боло боло мекунем, карташ ҳаст ё поён. Модари тоҷик, модари ҳар як модари мо ҳоҷиро. Ай бале бародарои азиз, ба хотири Худо дастгирӣ кунем бародаро. Урмадагии карта, бале бародарои азиз, як дастгирӣ кун. Ҳамин течени 21 минута, течени як соата мо метавонем ҳаминро дастгирӣ карда. Як ку як даст ёки ним соата мо метавонем модарро дастгирӣ карда. Як рафтем шераи Аллоҳ, як дастгирӣ кунед. Нишон намета бародарои азиз, ина бо карташ ҳаминҷа. Бародаро ягон ту бутуне картарам навиштаам бигирен ҳаминҷа да. Ҳамин карташа ман мебинам, картарам ҷа навиштаам бигирен шераи бача. Ина хайри мӯҷи накин поён дем карта мегӯ навиштам. Ҳамон аст ки чӣ гапай бародарои азиз, ба хотири Худо мегӯм бародарои азиз, модар касалай ами модар айдунаш хун партуфтестай. Хос ба хотири Худо дастгирӣ кунем бародарои азиз, ба хотири модарое ки ҳар касе ки модарша дӯст бидорад медонад ки дар итари устуватса. Ба ҳамин та ба хотири модаро нав дуним нав на пештарак занг занем, 2,5 ҳазор рубл ҷамъ шудагиай, таи 30 000 дар кора. Як дастгирӣ кунем ба хотири Худо бародарои азиз. Бародаро сум партен дар дариқ надорем, чанд суме ки боша Аллоҳи меҳрубон. Бале бародарои азиз, ина ма мақсад на бо нага ки бисёр ҳаст одаме ки авиакасса имоне, на авиакасса баро Алло, киштеш намедонам чӣ ба бародари тоҷик ӯ солора ай куҷой. Модар ай Душанбе меша бародари азиз, модар ай Душанбе аз тарафи наҳуми жилмастӣ мегӯянд, ман рост гӯям ҳамун тарафҳо. Як бор бародари азиз, шефи ютуб насабша хато навиштаи. Чиша хато навиштагин бародарҷоно, ку бигӯен чиша хато? Ҷумаев ҳамин хел. Бале бародари азиз, Ҷумаев, Ҷумаев мебарад. Бале бародари, не, картаи модар нест, картаи бародаре ки дар ҳамҷа истодагия, картаи ҳамаи модар карта надорад. Ҳам бародаре ки мода муроҷиат кард ки дар ҳамун общежитие қатишон меиста, ҳамоа модар карта надорад. Наҳум то тарафи наҳум километр. Салому алайкум бародаро, албатта дастгирӣ мекунам, гап нест. Ба хотири Худо бародаро, як дастгирӣ кунем бародарои азиз, як дастгирӣ. 5000 шид бародарои азиз, ина нависа ки 5000. Бо наги мо ҳам чизе ҳаст дар экран мемонем бародарои азиз. Ина 5000 шид бародар, нависа ки 5000 шид. Ба хотири Худо бародаро, як дастгиритон нишон те бача, 25 000 дигаш мондагие ку. Як шерои нар, як дастгирӣ кунем ба хотири Худо, ҳамин модарро роҳӣ кунем. Савобаш иншоалло ки дар рӯзи қиёмат барои ҳар яки мо ҳастай ку. Як дастгирим бародари азиз. Билет 27 500 рубла пагоҳ да акаҷон. Медонам бародарҷоно, Кулоб Душанбе нест, Москва Кулоб медонам шербача. Модар мазааш беҳад нест, мегӯем чиш роҳиш кунем. Бугӯ номи одаморо бига, мотиватсия мешава ҳамун карта дора. Бале, бале, бале бародарои азиз, касе ки сурати ҳамин одам як бор нишон бите. Ина бародарҷон, агар сурат хоҳед модара, ҳамин модара шумо суратша бихоҳед, куҷо шид? Ина модара суратш, ина бародарои азиз, ина модара сураташ, ина бародарҷоно, ҳамин модаре ки мазааш нест, ина суратш бародарои азиз. Модар беҳад саломатиш хуб нест, ба хотири Худо дастгириш кунем бародарои азиз. Сурати ҳамин модар як нишон. Шери Аллоҳ, рафтем дастгирида ку бародарои азиз. Ҳами як биё, як чӣ мекунем, як чӣ ном дора, касе ки ҳамҷа саҳмша мегузора, плюсша бимона. Касе ки саҳм нанавис ки 100 рубл ё 50 рубл ё 1000 рубл, просто як плюсак моне мерем ку. Ба хотири Худо, чанд кас ку ҳамҷа ҳама ку чӣ мекунем бародарои азиз? Ба хотири Худо, чанд қа метавонед дастгирӣ кунед? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созин хубен иншоалло, ҳам мардуми мусалмон мо даст плюс. Ман номероша тиям, гап занен ба нафаҳмидам бародарҷон. Авиакасса бисёре намегӯм, авиакасса ма ягон ки ҷои арзони арзон биёван, ҳамҷа бигирам. Ма да ягон чи нест, ма авиакасса химонам дорем, некаем ки ҷои арзон ё ҳамҷа бигирам бародарои азиз. Ку рафтем плюсора. Касе ки ба хотири Худо плюси дурӯғ наму, просто ба хотири Худо. Салом айноми шербачаҳои Ҷиникул. Ку мардими Ҷиникул як дастгирӣ кунед, ку рафтем, бародарои азиз. Салом алейкум ба ҳама бародаро, зинда бошен шеро. Гап нест, шербачаё. Ҳаст ягон бародаре ки ҳам бага эфира бикиш, тамом, ман худам роиш мекунам. Ҳастам хе бародаро, ку як дастгирӣ кунед. Ба хотири худои модарро бигирем, дастгирӣ кунем, хуби хуб мешавад ба худо. Салом алейкум дӯсти Алло, чанд қай зурмон расид, иншолло мепартем. Гап нест, шербачаҳо. Бародарое ки мақсад дар квартираҳо ҳастем, бародарое ки дар ягон ҷо, мисол ҷое ки бисёр зиндагӣ мекунед, вақти эфири мара дестӣ, ҳама ин бародароро ҷамъ шед, ҳама каса ҳам карта да партем. Ба хотири худо, бародарои азиз, аз барои Аллоҳ плюс дурӯғ намонем. Бале, бале, бародаро, ҳама плюси дурӯғ намонем. Касе ки ҳаст, ба хотири худо карда бошед, бимонед. Ба хотири худо, бародар, алейкум ба салом. Иншолло 500 рубл ман ҳам мепартом, пули билет мебироя. 500 доллар ё панҷ ки Суннатулло бародарҷон, 500 доллар или 500 рубл? О, ҳастай, бародарои азиз, то қадри имкон. Бале, мо намегем, бародарои азиз, шумо бояд касе ки дора ҳамо кунад, касе ки надора маҷбур накунед хитона, бародаро. Касе ки надора, дар ҳаққаш дуо кунем, видеоро поделиться кунем ба дигаро. Салом ай Ваҳдат, алейкум ба салом мардуми Ваҳдат. Ака, модар чӣ шид? Модар саломатиш хуб нест, модар хун партофтеста. Ба ҳамон хотир модара чанд қадар мо тез рӯй кунем, ҳам қадар барои мо хуб аст, чанд қадар тез бошад. Ака, шуморо фиреб кунанд, худоро фиреб карда наметавонанд, халқ медонад. Бале, бародарои азиз, бале, бале, то чанд сума партем, чанд қай ки зуруд мерасад, бародарҷон, як рублам барои модар ҳозир сума, як рублам барои модар сумаи бинавша. Ҳазор раҳмат барои модаро, ки нигоҳ модаро чӣ хел дастгирӣ кестанд, чанд қай зуртон мерасад. Бале, бародарои, занг зан мардворӣ ҳамкурс вардорӣ, чӣ? Занг зан мевардорӣ ҳамкурс вардорӣ. Вақт дорӣ, бародарҷон, занг зан, иншоалло мебардорам, чӣ бане? Аллоҳи меҳрубон шифои комил тия. Омин, омин, бародаро. Баъди лайф гап нест, бародарҷон, акай Фаррух, худованд хайротонро қабул бикардонад, худо шифош диҳад. Салом алейкум. Ака, номерои худа дар кора, илтимос, оста оста гап зан. Шери Ваҳдати охрана, охрания чия? Ваҳдат, бародарҷон, номром авиакассада биза, ҳозир телефон дасти хидмат ҷавоб метиҳем. Ака, телефон дасти кор, мақсад коргарам ҳастай хидмат. Ҷаҳонгири молодец, гап нест, акаҷон, ҳазор раҳмат. Акаҷон, ман нав успеть кардам, даромадам прямой эфир, намедонам чӣ гап, илтимос бифаҳмонед. Номи модара, бародари азиз, рости гап намедонам, номи модар чӣ меш, номи модар чие, ман намедонам. Бародари азиз, бо мегӯм ки модар аз Душанбе, аз тарафи сини Ваҳдат, ман наҳум километр мегӯям, аз ҳамун тараф мешава, бародари азиз, ба хотири худо, модар дар Москва, дар Салярова ҳастай. Модар хун мепартоёзи, бародари азиз, 200 нафар мебача, 200 нафар агар 100 рубли партоем, ҳозир эфира мекушем, маҳкамаш мекунем, мерем, тамом. Ба хотири худо, бародари азиз, чанд қай ки метавонед, акаҷон. Ҷаҳонгир туз не, бародарҷон, ҳузур фақат худованди меҳрубон аст. Акаҷон, як бор пурсен, ном морам ай ҳамун тарафем. Ҳозир мегӯям, ҳозир як минута менависам. Номи модар чиай? Ҳозир менависа ина бародармо, номи модарам менависа. Ту қандата зан, молодец, ана бача зур шиди, ислоҳ шиди, аку хубӣ дорӣ. Иншоалло, бародарҷон. Ака, як мошенник ай мо сум қарз дора, чӣ хел гирем, акаҷон? Бародарҷон, иншоалло дар WhatsApp навис, хуб, иншоалло масъаларо мебинем. Салом алейкум, бародар, худованд нигаҳбонат боша. Ҳазор раҳмати калом, бародарои азиз, Аллоҳ шифо диҳад. Ҳозир номи модарам менависем, не ки намедонам чӣ мешавад номи. Гулсара ном дора, бародарои азиз, модар Гулсара ном дора, ба хотири худо. Ай бисёр бачаҳо қарздор, ай қариб 450 ҳазор. Иншоалло билет барои ҷаннат ҳадаҳа кун ки тамом мешавад. Бале, бародари, касое ки билет мақсад мехоҳем, бародарои азиз, аз гуфтаи барои ҷаннат ёрдам модар, ҳама каса, бародарои азиз, ба хотири худо, чанд қай ки метавонед дастгир. Акаҷон, номеротона ай куҷо? Бародари азиз Ваҳдатӣ, ҳамин любой видео сайти ма бидор, любой видео да гуфтаистам ки бидро, агар касе муҳоҷир номер навистаги, ҳамон номер да WhatsApp бинавис. Салом алейкум, ака, чӣ гапай? Бародарои азиз, як читон мегӯм, номери модар чанда, чӣ ба номероша мемонӣ модара? Номери модар чанда, чӣ ба номерша намемонӣ? Зайнаб муҳоҷир, агар ки камтарак чишмота калон ки номерои модар ҳаст. Ай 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 ай, бародарои азиз, илтимос. Бардор, бародарҷон, ози ман вардорам, мембра, эфир мембра, шербача мембра. Ба хотири худо бародарои азиз, чанд қа метавонӣ зинда бошӣ, акаҷон. Ҳамкурс агар худат бошӣ, камтарак сабр ки, шербача, камтар сабр ки. Раҳмат ба додар рӯӣ кардем. Ба ту додар рӯӣ кардем. Гап нест, шербачаҳо, ҳамкурс ки Зафарҷон дар эфир агар вардорам эфир мебара. Ба худо чӣ хел 10 бор мегӯям, хоҳиш мекунам дар вақти эфир занг назанед. Илтимос, шерои Аллоҳ, илтимос. Эфир бисёр мечад. Охи занг зестан, илтимос дар вақти эфир занг назанед. Хоҳиш мекунам. Номерои модар дар коша, номерои модар аст, модар зан. Чизе ҳаст ҳаминҷа бинависед, илтимос, шербачаҳо. Ака Исмоил дарак дорад, айна ин кора ҷавоб. Ака чӣ ба WhatsApp да менависем барои билет? Ҷавоб метиҳам, акай Али. SMS бисёра, беҳад SMS бисёра. Салом айнои бачаҳои лангарӣ. Гап нест, мардуми подписчикои бобои лангарӣ, ҳама каса бародаро, одам кам шид, 100 нафар ҷавоб дем, кам шид. Ба худо чӣ ба тоҷики мо намефаҳм, мегӯй ки дар ин номер ҳози ҳамин хел WhatsApp да бо занг 10 бор ҳамин бояд худамҷа қуш кунад, бояд занг бизанад. Ба худо настрин мепара ки одамо кам мешаванд. Эй Аллоҳ. Ку шербачаҳо, як дастгирӣ кунем мардум ҷуди таи 100 нафар бо ина хистанд. Ба хотири худо як дастгирӣ кунем модарат. Фидод, хуш омадӣ шербача, хуш омадӣ Фидод. Шерои Аллоҳ, ҳама каса хуш омадед. Як дастгирӣ кунем бародарои азиз, як дастгирӣ кунем ба хотири худо. Ба хотири худо як дастгирӣ кунем бародарои азиз, модара иншоалло ки роиш мекунем мерава, иншоалло худо хоста бошад. Даст ҳамаш дастгириҳои шумо қатъи алейкум, ба зинда бошӣ братам, гап нест шербачаҳо. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем ба худо, як дастгирӣ модар роӣ кунем. Хуби хуб 23200 рубл билет акаҷон. Киҷодай бародарҷон ҳам билет пагада киҷодай кумара бугу бародари азиз. Не не не, ягон гап ягон кас ягон чи нанависен шербачаҳо, ба хотири худо ягон гап ягон кас нанависен. Илтимос, шерои Аллоҳ, илтимос бародарои мардум, метавонед партоен. Ҳами марда гуфтеста ки барои хайрӣ дошта бошӣ парто. Иншоалло бародарои азиз, ба хотири худо дастгирӣ кунед, илтимос, худоҷон шифош бита. Ку бародарои азиз, я ҳама каса чанд қай ки метавонед дастгирӣ кунед. Чӣ ба ответ монам? Чӣ ба Бахтиёрҷон чӣ ответ додам? Ин модар айжилмастия, ака ин модара дар вақт дар чӣ дар ватан баланд чанд сол пеш дида будам дар жилмастӣ. Бале, модар аз жилмастия, бале, бале. Не бародари азиз, ҳар кас ҳар чӣ нагӯед. Чанд сум ҷамъ шид? Чанд сум ҷамъ шид? Оз мебинем бародари азиз, чанд сум ҷамъ шид. 9000 шидай, 9000 нависта шербачаҳо, 9000 шидай. Як ку шер бидантона бо як бор дига нишон биден, шерои Аллоҳ. Ку гап то надорам, ку як бор дига. Ахдо гап нестай. От души. Шокари ҷавоб бите, акай Исмоил дарак дорад, пул ҷамъ кардести да акай Исмоил як сухан кун, ним соат кор ҳал мекунад. Ай не, Усмон, хай занг занем, бирем дарак ши битен агане. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем ба хотири худо. Ку рафтем бародарои азиз. Бародарои азиз, як ҳаракат кунем ба хотири худо, як дастгирӣ кунем. Илтимос бародарои азиз, як дастгирӣ кунем. Иншоалло таи 200 нафарем, наход натонем мо ҳамира карда. Иншоалло то саҳара сум миё. Нем ҳозир бояд бутиш кунем бародарои азиз, нем як соата иншоалло бутиш мекунем. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем. Ку бародар гуфт ки камтарак шавад, шумо ҳал мекунем. Куҷо шид? Ку як бародарои азиз, як ҳаракат кунед. Салом ака, ҳамун номеро да чӣ хеле сум партом, ма нав соҳиби Сбербанк шидам. Бародарҷон, қобил дар ҳамун Сбербанк будро, иншоалло чӣ мегӯянд номеро чанда номером ҳастай бародарҷон, зинда бошӣ ҳама каса сарбаланду. Номером дар ҳамҷа любой ҷода ҳастай. Садои маъюб. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша бародарони ғариб. Шербачаҳо, ку як дастгирӣ кунем бародарои азиз, ба хотири худо ку модарро роиш кунем. Ку бародарои хайрхоҳ да ҳама каса брат сум буд шид бугӯшона, успокоить шаванд мардум. Хеле брат сум буд шид бугӯшона. Хеле бародарҷон Карим Алиев нафаҳмидам шербачаҳо, ку як дастгирӣ бародарои азиз ба хотири худо. Салом алейкум. Тел та набардошти яка. Бародарҷон, дар рози бардорам тел эфир мембара, ба хотири худо дастгирӣ кунем бародарои азиз. Буд мешава худо мо зинда. Иншоалло бародарои азиз, ку як дастгирӣ як бор нишон бидем бародарои азиз. Пеш ку бародарои азиз як дастгирӣ кунем. Ҳаст бародарое ки мақсад як ами як ҷояшем ҳама каса ами модарро дастгирӣ кунем. Ку бародарои азиз, саҳар зангат зада будам, ростӣ намед бародарҷон, да як рӯз дар телефони ман то 300-400 звонок, ман ҳамаша дар ёдам намемонад бародарҷон. Дӯсти ҷонӣ, ба всегда срочно билет дар кори бачаҳо точно доранд билет гирифтан. Нафаҳмидам чӣ хеле бародарҷон, гапта нафаҳмидам. Салому алайкум акай ҷони, як иншоллоҳ. Салому алайкум земляк, якум январда билет мешава бародарҷон? Билет ҳаст, ҳозир ҳамин модарро мекунем, баъд дальше бо мебинем, иншоллоҳ ҷамъ мешава бародаро. Як ҳаракат шахс хайр мекунам борои. Бале, бале бародарои азиз, ба хотири худо. Салому алайкум, номери телефон пожалуйста. Номери телефонаш ҳамҷа ҳаст бародарои азиз, ҳамҷа бародаро номери ҳам телефони авиакассана бинависем, кадин ами авиакасса мегӯм, ҳамин чира бинависем бародарои азиз. Бародари азиз, ҳамин номерро бинавис. Салому алайкум акай ҷони, Аллоҳ. Акай Фахриддин, ҳамин Сбербанка бинависен. Жора биё ягон чиз нагӯ, ҷои худат медонӣ. Ба хотири худо модароро дар модарро дастгирӣ кунем, ку як ҳама каса бародарои азиз. Ба хотири худо дастгирӣ кунем бародарои азиз. Чанд и касе ҳаст, яъне ки и қарор ки як минут бес бугӯ, ба худо намедонам. Фаҳмидаистам кадоме ҳасти, як минут бес зангат мезанем охи бародари азиз. Ҳамин эфир ҳаминро бизгаронем, иншолло зангат мезанем бародарҷон. Ҳамин камтарак сабр кун. Бародари азиз, як дастгирӣ кунем модарро, ба худо як дастгирӣ кунем. Ҳама каса карташа ягон кас битона бинависен, карта ба ном фамилияш бинависен ҳамҷа карташа. Ба хотири худо чанд қа метавонем дастгирӣ кунем, ба хотири худо бародарои азиз. Бо 150 нафараш як бача поделитсаш кунем. Наход мо як поделитса қадар қиин бошад ҷиқидан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи алайкум басалом. Сбербанк онлайн закрепит кардагие бугӯ. О, инамҷа Сбербанк онлайн дар поён закрепит кардагие шербачаҳо. Инамҷа закрепит Сбербанк Амриддин қат мебарад, ба хотири худо дастгириш кунем. Чанд қа метавонем бародарои азиз, намҷа билет дар кор дӯстам, срочно бачаҳо билет гирифтан, ай дигар одам набаромад. Ки ҳамкурс шербача зангат мезанам, ҳозир ҳамин корро буд кунам, илтимос ҳамкурсҷон маро бифаҳм, илтимос ҳамкурсҷон биҷиқин лайка. Шербачаҳо ҳам чанд қа метавонем поделитса кунем, ба хотири худо чанд қа метавонем дастгирӣ кунем. 1 рубле, 2 рубле ҳамин видеоро поделитса кардан мегирем, мардум зиёд ҷамъ мегирад. Э бача, 200 тай 200 нафар, агар 200 нафар 10-15 нафар дам хеле поделитсаш кунад, 10-15 тай 1000 одам мешавад. Як дастгирӣ кунем. Ҳамон ному насаби карта як бор бин, номаш хато ҳай. Чӣ мебуред бародарҷон? Ана Ҳикматулло як бор ҳам худ бинед чӣ мебуред ҳамҷа? Пул дошт шава як доллар мешава. Гап нест ака Эҳсон, Худованд аз тин розӣ боша барои суханат. Гап нест, Худованд нигаҳбонат боша. Худованд гап нест акай Файздин, Файздинҷон, Худованд аз тан розӣ боша. Ҳамкурсто бугӯ ман да занг зана. Бале, бале ҳамкурс не акай бародари тоҷик да занг бизан, иншоалло мебинем модар. Ин модар 450 000 қарздор боша барои ҳамин касалаш дега яка. Не бародарҷон, чӣ ба касал ягон қарздор нест ку? Акай бародари тоҷик зиндаву саломат бошен, ҳама вақт ҳамроҳи муҳоҷирон бошен. Гап нест бародаро, як дастгирӣ кунем, ба худо 200 нафаре бача ҳамин ҳаракат кунем. Салому алайкум додарҷон, Худованд баракат бидиҳад. Омин, омин. Ку як бародарои азиз як дастгирӣ кунем ба хотири худо. Фақат чанд қай метавонем лайк биҷиқем, подписатсия кунем. Гап нест акай сабр, Худованд аз ту розӣ боша. Ҳазор раҳмат барои ақоратат. Ку бародарои азиз поделитса кунед, чанд қа метавонем ба хотири худо, чанд қа ҳаст. Аз ку менависем ку чанд сум ҷамъ шида боша бо. Ҷош, ҷош. Холашкара бугӯ ягон каса роӣ кунам, та да омадам ждатш кардистам. Брат, чо гади сози ҳамун холашкара бугӯ ягон каса роӣ кунам, та да омадам ждатш кардистам. Салари вадаем на адресош. Кадоми бо пеши ҳамин дастгириш ме? Бародарои азиз, чанд қа метавонед дастгирӣ кунед ба худо, чанд қа метавонед. Беҳади беҳад модар зарур, беҳади беҳад. Ба хотири худо дастгирӣ кунед бародарои азиз, ба хотири худо ки бояд Ҷумаевич бироя Ҷуяевич туғриш мекунем бародарҷон, оз туғриш мекунем. Шербача ҳам номроша занг бизан, мебардон ҳамҷа бошӣ. Шерам нест, марди мусалмон ин муд сухан мекунӣ бародар. Шарм нест, марди мусалмон ин сухан мекунӣ бародар. Чӣ сухан кардем ку Рамазон бародари азиз, мара шинохтӣ? Не бародарҷон, нашинохтам. Бародари азиз, чанд қай ки метавонем ба хотири худо дастгирӣ кунем бародаро. Ҳозир менависем. Ҳозир менависа чанд қашид. Ҳозир мега чанд қашид бо. Бародаро, як ҳаракат кунед, чанд қай ки метавонем ба худо ҳаракат кунед, чанд қай ки метавонем ба хотири худо дастгириш кунед. Модар агар ҷамъ шава, ҳамин саҳар дар роиш мекунем мера модара, ҳамин саҳар иншоалло ба хости Аллоҳ модар ҳамин саҳар роиш мекунем мерад. Ба хотири худо бародари азиз дастгириш кунед. Брато, апаҳо, илтимос боварам кунед аз барои Аллоҳ. Ака як касалии рӯҳӣ дорум, як додари касалии гун, илтимос брато. Иншоалло мебинем бародари азиз, аввал ин модарро даст кунем, бо дал шиша мебинем чӣ гап шидай. Модар бемори вазбинай, модар хун партофтеста, ба хотири худо дастгириш кунем модара. Хуби хуб мешава бародари азиз, хуби хуб мешава. Алейкат ба салом бародарҷоно. Чанд қашид оз намебинем, оз хуб бинависем ша. Чанд қа шуд намедонам, мумкин одамо занг зестан, аммо хотир мумкин ответ надодаистай. Иншоалло ответ метия бародари азиз. Ба хотири худо бародаро, бача 200-300 нафарем, нахуд натонем мо ҳамира бародаро. Ака ҳамин модаре ки зиндагӣ дорад, ана ҳамун рафиқои ман ҳам зиндагӣ дорад. Алё. Алейкум салом модар. Шукронаи худо. Ози апаҷон як прямой эфир дошт барои як модар чӣ кистем, иншоалло апаҷон нависед дар WhatsApp ва ҷавоб медиҳам. Хоб апаҷон. Хоб апаҷон, дар WhatsApp нависед, мақсад пагоҳ да куҷо билети куҷо ба куҷо бошам, хе нависед, тамом. Хоб модарҷон. Хоб, хоб модарҷон. Хоб модари азиз, хоб. Хоб. Боз шербачаҳо мебинед чанд қаши. Тамом ёфтум, сон ҷавз небро мебинам. Як бародар уже подписчики мо бародар уже бетараф ношида рафтааст, модар аз пеш хостааст бибинад. Ина бародаро, инера шермардӣ мегӯянд ки нигоҳ кунед ки бародар уже хабара шунида срочно давида уже рафтааст ба пеши модара. Анаера мардӣ мегӯянд, анаера қадри модара донистан аира мегӯянд ки нигоҳ кунед ки чӣ қадар модара қадр дониста бародар ба через метро шамол хест рафтааст ина. Ҳе гап нест бародари азиз, ба худо чи сурушов ҳам хел обичный бинавис мешава, ҳам хел обичный бинавис мешава. Дуо карди акай бадик. Бародари азиз, ба хотири худо офарин, фақат ба хотири Аллоҳ ҳар чизе ки бошад набошад фақат аз дилу. Бале бародари азиз, ба хотири Аллоҳ. Ина бародар мебинем ҳозир. Ина телефон наушник магазине ки бародари ман реклама карда ки бидам як бор барои мақсад дами наушник телефон мефурӯша. Бародар вақте ки дидааст срочно рафтааст. Ин акаҷон ман навиштум, ответ надодӣ. Дар бародари азиз илтимос ваҳдатӣ чӯба неми 10 бор дар байн медурӣ бо гапта мегӯй. Бародарҷон, бо гуфтаистам ки дар прямой эфир дидест чӣ қиматра ҷавоб битум. Бародарҷон, ҳами биё илтимос шери Алло там бофам я бор мора. 9800 рубл ҷамъ шербачо, 9800 рубл нависина нав. Бародаро навис, занг задиян, занг задиянша 9800 рубл. 9800 рубл. 9800 рубл шербачо. 20000 дига монда, ба хотири худо як дастгирӣ кунед. Ку бинем я шерои нарҳан. Як дастгирӣ тона. Алейкум ба салом. Калид дорӣ бародарҷон, чӣ гапай? Бародарҷонон, шумо моро бифаҳмед, шери Аллоҳ. 10 бор зан киштам бо болои и хести чӣ кардӣ? Бифаҳмем эфир буд шавад, ҷавоб ту метем, шери Аллоҳ. Ман ақл дорам, ҳамаро ҷавоб медиҳам дар WhatsApp. Пас таратса мекунам. Худованд ба ҳама беморон шифо кунад. Бале, бале, ба Худованд ба ин модаре ки аст, Худованд YouTube удалить кардистай ку, амида кадом. Не, ҳам хе банавис ту чиҷорӣ мекунад, бародарҷоно. Ба хотири Худои модар як дастгирӣ кунед, илтимос, шерои Аллоҳ. Як дастгирӣ кунед, хуби хуб мешавад ба фикри ман. Эй Худои меҳрубон, эй Худоҷон. Ку бародарои азиз, ку чанд касем, ку 160 нафарем ҳаст ягон бародарои азиз. Модар бо як борга мегӯм, чанд кас мумкин нав даромадагӣ бошад, чанд кас мумкин нав чикадагӣ бошад. Модар аз Душанбе, аз синаи 9 километр ҳам Жилмастӣ мегӯянд, ҳамон тарафай. Дар шаҳри Москва ҳастай модар, дар чӣ хел бигӯм, дар метро Салярова ҳастай. Модара саломатиш беҳад хуб нестай, ба хотири Худо дастгирӣ кунед модара. Шояд пагада битонем пул ҷамъ карда роиш кунем, хуби хуб мешавад. Ба хотири Аллоҳ ҳамин модара дастгирӣ кунед. Бародари азиз, ҳамин лайк, поделиться кунед дар WhatsApp, дар имо доред, ҳамин мардум бидоред, хуби хуб мешавад ба Худода. Як дастгирӣ кунед бародари азиз. Ба хотири Худо як дастгирӣ кунед, модара хуби хуб мешавад. Чи 21000 ҷамъ кунед, илтимос акаҷон аз барои Аллоҳ. Бале бародари азиз, 21000 дига, даже 20000 дига бародари азиз. Ман нав даромадам бародар, чанд сум дар корай? 30000 акаи Илҳом, 30000 дар корай. Ба хотири Худо бародари азиз дастгирӣ кунед модар, беҳади беҳади беҳад саломатиш хуб нест. Вақте занг задам, қатиш гап задам, модара саломатиш беҳад хуб нест. Шербачаҳо, шумо ҳам бифаҳмед ки модар беҳади беҳад беҳад модара хуб нест саломатиш. Чанд қай ки метавонед бародари азиз дастгириш кунед, ба хотири Худо чанд қай ки метавонед. Аз номи ман 1000 рубл акаи Идрис, Худованд хайрта ба даргоҳаш қабул бигардонад. Акаҷон, кӯдак чӣ гап шид? Кадом кӯдака намедонам бародарҷон, мондам ошори сум партофтаистанд. Бародаро, баъзетон масхара кардестен, иҷа модар касале. Ака, касе ки аз Худо наметарсад, инҷа гапша навиштан мегирад. Аҳамият натиҳед бародарои азиз. Касе ки аз Худо наметарсад, инҷа маймунбозӣ кардан мегирад, ҳар гап навиштан мегирад. Ӯ касе ки дар иҷа, ӯ касе ки дар иҷа гапи сахт менависад, значит модари худаш қатъи ҳамон хел рафтор мекунад. Иҷа сухани модар рафтаиста, ӯ одам ақурат навиштаиста, ӯ одам якдигарашро дашном кардааста. Ба хотири Худо дастгирӣ кунед бародарои азиз. Бури ман 1000 партон документ кунам, пул надорам ба Худо. Ман нафаҳмидам бародарҷон, хита иҷа Душанбе мега. Шид, шид бародарҷоно, модар гуфтааст ки хай саломатим хуб нест, Душанбе роим кунед. Ба хотири Худо модар як дастгирӣ кунед бародарои азиз. Э бача, наход модарои мо ҳамин қадар. Сай Нуқриддин, хай китра биё чӣ бун суруш чӣ хелай навистае будӣ, хомтарӣ навис. Ба хотири Худо бародарои азиз як дастгирӣ кунед. Ба хотири Худо бародарои азиз. Бародарои азиз, ман намедонам, хай охи мета. Ба ҳамин қабл биё ягон та гап, ягон чӣ нагом. Биё ҳамин одаме ки сахт меза. Лутф ҳамин одамое ки ҳар гап менависед, 4 нишон партоем, бираванд, дигар сартонро вайрон накунед. Ба хотири Худо бародарои азиз, ӯ одаме ки хеле менависад, ӯ аз Аллоҳ наметарсад. Бале бародарои азиз, ба хотири Худо дастгирӣ кунед. Э баша 170 нафар ҳамин 200-300 рубли партоем, модар ҳозир кораш буд мешавад. Нахоҳ мо ин қадар чӣ бошем, бетараф бошем. Ҳама каса дуо мекунем бачаҳо, давай ҳама каса дар ҳаққи модар дуо кунем. Модар беҳад саломатиш хуб нест. Як бор ҳамин, як бор худтон дар ҳамин пастӣ худта бимон ки ман ҳамин бастида бошам, чӣ кор мекунам? Дар ҳамин ғарибӣ. Ахире мо як квартира пул танати сард мекунад. Барои ҳамин бачаҳо сум дошта бошем, партия надошта бошем, дуо кунем. Бале, масчоҳ бародарҷон, Ба хотири Худо дастгирӣ кунед, шери Аллоҳ. Чанд қай ки метонем ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед. Илтимос, илтимос, бародарои азиз, Худованд шифои комил бахшад модара. Ба шумо барори кор ахи гап нест, шербача, Худованд нигаҳбонат боша. Бародарои азиз, беҳади беҳад ассалому алайкум. Сози ака, саломатиё соз, шукронаи Худо. Хуб чӣ гап? Бародарои азиз, бо мефаҳмонам, модар, бо мегумтон, модар, модармон беҳад саломатиш хуб нест. Модар хун партофтеса дар шаҳри Москва, дар метро Салярова аста. Ба ҳамин қадр ба хотири Аллоҳ модара дастгирӣ кунед, хуби хуб мешава. Ана чӣ ном дора? Беҳади беҳад. Шумо метавонед мара дастгирӣ кунед. 10 ҳеҷ чиша нафаҳмидам, бародару далит кардан. Хай, Худованд соқу салома ба ватан баргардад иншоаллоҳ. Модар, агар ҳами пули билети ҷамъ шава, модар пагоҳ худам рафта аз ҳамун ҷош гирифта то аэропорта мебарам иншоаллоҳ. Бародар, дитсия нафаҳмидам. Эҳсон бародарҷон, Худованд модарҷона шифо бидад. Омин, омин. Салому алайкум, чӣ гапай? Салому алайкум, шерина, раҳмат, ба саломат бошӣ. Гап нестай, бародарҷон. Бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ модарро дастгирӣ кунед. Модар дар вазъияти бениҳоят безебай. Ба хотири Аллоҳ, боварам кунед, ман намедонам чӣ бугум. Бовар кунед, вақте мара модар занг, модаро занг мезанад, боварам кунед, чӣ хе ту модар, як ҳам модар тура занг зан, гиря кунад, чӣ хе модаре дам, хе модари хета ба ёд пеш биёр. Дар эфир зан модарҳои ҳама ҳастанд, суханҳои қабеҳ нанависен. Ӯ агар ҳазор бугӯй, мегӯям ку аз Худованд бисёреш наметарсад, менависа, барое ки ӯ қати модарои худшон, барои қати падарои худшонам хеле гап мезананд. Самир Самиров, Худованд хор залил дӯст бугум, бо меган гапи сахт гуфтӣ. Худованд ту мардак бош, як бор биё. Удалид накун, ҳамарамон хонем шаб. Чӣ ба удалид мекунӣ? Одам ҳар нара гапошон аҳамият натен. Бале, бародари, удалид чун накунем, мон гапошон навистан бира. Ҷаҳонгир, ин модар чӣ ном дорад? Модар чӣ ном дошт? Ҳамҷа ном шоз, номи модара. Модар Гулсара ном дорад, бародари азиз. Модар аз Душанбе тарафи 9 километра. Худованд шифош бита модара, Худованд шифои комил. Омин, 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 омин. Бародари азиз, як бор дигар поделиться кунед, як бор ба хотири Аллоҳ. Чанд қай ки метавонед, ба хотири Худо як борга дастгирӣ кунед. Ба хотири Худо, бародари азиз, мо як борга чишмон. Ба хотири Худо, бародари азиз, як дастгирӣ кунем, ба хотири Аллоҳ, чанд қай ки метавонем. Ҳам модара, э бача, аҳамият нате гапҳои безеба. Иншоалло, иншоалло, бародар. Наход модар 100 рубле қадр надошта бошад, партоем 200 рубле. Бале, наход як модари тоҷик ба 100 рубл қадр надошта боша, мегӯянд. Нигоҳ кунед, 39400, 39400 номери карта. Бале, бародарҷон, бале, 39400 аму номери карта. Алейкум басалом, алейкум басалом. Худтон ай куҷо мешин, ака? Худам ай Қурғон мешавам. Худованд саро баланду мардон хайри муҳоҷир. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, бародарои азиз, як дастгирӣ кунед ба хотири Худо. Биёед, гап за. Салому алайкум. Безур намешава. Апай мусулманка мегӯяд, ки безор муқатти қатъиян лайкат бе лайк намешава. Агар апаҷон лайк намемондан, техи ютуб медаромадӣ, ту моро мумкин намеёфтӣ. Боварам ки апа камтарак иҷара кор фармон. Бас, хуб, апаҷон. Брат, гапи на гапи ва ё ҳарчи мегӯянд. Бале, дар пастӣ меғалтидан, мефаҳмиданд ку. Шербачаҳо, як кори дигар мекунем. Акай бобоҷон ҳамуҷай биёя, бугӯ, ака гап зана. Акай бобоҷонам ҷодай, Худованд тавфиқш бита. Омин, омин. Ин модар чӣ кор карда? Модар, бо мегӯм та, бародари азиз, як борга мефаҳмонам, модара саломатиш бениҳоят хуб нест. Бародари азиз, модара саломатиш бениҳоят хуб нест. Пастараса кунем, то пагара ровиш кунем модара. Ба хотири Худо ҳама каса дастгирӣ кунем, бародарои азиз, чанд қай метавонем, ба хотири Худо дастгириш кунем. Аз портали меши ё ки аз зинда бошӣ, хеле хизмат дорӣ, кароси. Иншоалло, иншоалло. Ба Ба ҳар гапи аҳамият иншалло. Бародари азиз, оз ки бургамин ҳастем, чанд сум шид? Чанд қашида боша? Оз мегӯям. Бародари азиз, як дастгирӣ кардани бародаро, биё як кори дига мекунем, шераи Аллоҳ. Биё илтимос, ҳаматон ҳамин ссылка меондагиё, ҷонтон, анде рекламатон мекунам, сообщество медам, илтимос, ҳамиҷа ссылка намонед, анде ҳам сообщество мекунам, читон мекунам, вақти модарро дастгирӣ кардан, модар ду фарзанд дорад. Оз як минут, бародари азиз. Алло. Чи. Бародари азиз, як дастгирӣ кунем ба хотири Худо, бародаро. Бародари азиз, илтимос, ҳамин ссылка напартен, шерои нар, илтимос, ссылка напар. Ака ссылка партов чорниш мекунам, серьёзно. Дар вақти кор, вақти ёрдамаи шумо ссылка напартен, ҷон тагардем. Ака ма дар хизматам, дар Помир чӣ тавр сум партоем? Бародарҷон, дуо ки дар ҳаққи модар тамом, бародари азиз. Ҳамин ка ссылка партов кулоч додагим, чор институкаш мепартам озӣ. Шаб бахайр, ҳамаи шумо ташкилотчиҳо, ҳазор раҳмат ба падарсӯятон. Ҳазор раҳмати калон апай Мавзуна, Худованд нигаҳбонат боша. Бародари азиз, ака не ки рост мегӯӣ, дига ака дар ягон зубор ссылка намонен, бахшиш бародаро. Бале бародари азиз, вақти зубор, вақт ҳамсӯҳбат шавем, нехи бошем, майли реклама мекунем, дар зубор илтимос ссылка билка напартоен. Қурғон ай куҷош меши бача шери нар? Қурғон аэропортш мешам шербачаҳо. Ка чанд сум шида, ёзи мегӯм, дози нанависта, доз ку мумкин мардум занг зеистан, ҳамин ҳисобай навистам ки чанд сум шида, нанависта, ответ надодай. Биҷиқен лайка, бале шербачаҳо, як лайка биҷиқен, шераи Аллоҳ, як лайк, чанд сум ҷамъ шид, ози бародарҷоно мебинем, ози ози. Мумкин занги бисёр ҳамин ҳисоб зангш мезанем набо. Бародари азиз, як дастгирӣ кунед, шараи Аллоҳ, як дастгирӣ кунед, беҳтарин беҳтарин мешава. Яку ягон зарядник ягон ҷода ба хотири Худо дастгирӣ кунед, шераи Аллоҳ. О шербача, о қариб омадест охи бародарҷон? О, қариб омадест. О, лабай, лабай. Хеле. Шукри Худо бародарҷон, сози хубӣ. Рафти ох пеш шидаи, пеш модар даи? О, телефон наушник, аммаям. Чӣ кардӣ? Ҳеҷ не, ку инҷа чи ҳаракат кунем, модар роиш кунем. Ҳоҷи Комрон айку? Ай любойш мегирем, беташвиш, ай любойш мегирем. Сами главный пул ҷамъ шава, дози пул, ай любой аве каса мегирам, сами главный пул ҷамъ шава. Одам пули дар кори ҷамъ шава. Чанд қашидаги ай? Примерно чанд қашидаги? Нафаҳмидам. Мегум бираво ман худам роиш мекунам, Ҳоҷи Комрон мегум роиш мекунам. Охе озем пул ҷамъ шава, Ҳоҷи Комрон охе акисаш наметавонам, пул боша, пул партиемш ко ки. Ай ду 10,000 гузашта мегӯяд. Чӣ кунам, ман худам билет бигирам, роиш кунам, брат. Чи оз пул да пул дох ҷамъ шуд. Сам мегӯяд 10,000 оз билет 30,000 бародарҷон. 27,000 чанд қай пагада. Медонам, оз қимата 30,000, 34,000 ҳар хела киҷо мепара? Душанбе мерава. Он пеши дохи киҷо мепарам, пеши дашта, пеши модар да има киҷо медонам, худам модар Душанбе, бояд модар Душанбе рой кунем ку. Модар аз тарафи 9 километр мега ку. Клуб мепара гуфтам. Не, не, иншоалло ҳаракат мекунем, модарро Душанбе рой кунем. Ба он хотир чи ки ана чӣ ном дора? Оз иншоалло суми дар кори ҷамъ шавад, модарро якбора ғамаш наметаҳем. Модарро Душанбе рой мекунем. Хоб бародари азиз. Одам шумо кам-кам нависам гирем, маҷа бугум ки масалан ин қасм чи қасм мақсад ҳами кажди 2 3 3 4,000 зиёд шидан мегирем, мада навистам гирем. Хоб бародарҷон. Хоб бародар, ман мақсад гуфтам гирем, пул дар ку тез бо мардум чӣ мекунам. Хоб. Модар кор омад, бале, бале, модар коркунӣ омадагӣ буд бародари азиз, аммо мутаассифона модар Чи чанд сум дар кораш общий? Общий 30 000, бародарои азиз, модарда 30 000. Шерои Алло, гап то надорум, 200 чанд нафар шем, боя бугахи поделиться кунем, 300 400 нафар шем. Модар я 30 000 дар коре, бародарои азиз, ки модара мо роиш кунем, барава 10 000 ҷои 10 000 зиёдтарак шидагиай. Ва ин барои ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, як дастгирӣ кунем. Шерои Аллоҳ, ба хотири Худо, чанд қай ки метонен. Тимос ака, саҳари занг мезанам, бардор, гап нест. Шерали Сангов, ба хотири Худо, бародаро, як дастгирӣ кунем модара, ба Худо, беҳтарин, беҳтарин. Салому алайкум, сози хуби, тенҷи, шукронаи Парвардигор, хубум. 11 000 шид ина, бародари азиз, 11 000 шид. Ку як дастгирӣ дигар, 200 нафарем, ку як дастгирӣ дигар кунем. Шераи Аллоҳ, ҳаст ягон бародаре ки мақсад ҳамира, мақсад роиш кунем, барава? Ҳаст яхе бародарое ки дастрошин даст, мақсад бига ки мо ёрдам мекунем? Бародарои азиз, як дастгирия фаромӯш накунед, лайк, поделиться. Бародарое ки хайрхоҳ, мо дар роиш кунем, хуби хуб мешавад. Бародари азиз, бо кам шудем, ай 200 нафар бо кам шудем, чӯта систе, систи, сист. Ҳамун лайк, поделиться ҷихидан бинем, бародарои азиз, ҳамун пул дар кори ҷамъ шидан мегира, иншалло, ба хости Аллоҳ. Чӣ ба не? Ин қадар шермардо дорем, ин қадар чӣ дорем, чӣ ба ҷамъ намешава? Ака, гап нест, раҳмат, илтимос не ки ака бардори саҳари, гап нест, иншоалло, Аллоҳ нигаҳбонат боша, ба пеш, гап нест, бародарҷон. Худои меҳрабон ҳамаи моро офарин додааст, иншолло, иншолло. Ака, ӯ брада дина эфирда гуфт ки 20 000, 20 000 мепартом, чига напартофтам? Бародари азиз, напартофтад. Дар бари модар камтар маълумот тиҳен, чӣ хел беморае? Ака, ба модар чӣ шудагӣ? Модар бемориш хун мепартояд, бародари азиз. Модар ҳозир ман суратша бо шумо нишон метавам. Бародари азиз, илтимос, ҳозир ман шуморо ана чӣ ном дора, ана як минут, бародар, беҳақти модар, ина модар, ина модар. Модар беҳади беҳад саломатиш хуб нест. Ина модарро бо кадоме чӣ кунен? Модара беҳад саломатиш хуб нестай. Ана модар хун мепартад, мола дасташ хифа медад, хун. Ба он хотир, ба хотири Аллоҳ, модара дастгирӣ кунем. Модар як ҳафта шид уже ҳами намедонам, ҳамҷа як бародаре ки намиҷа ҳамин карташа мондагим, ҳами бародар мара мешинохтааст, ҳами бародар мара мешинохтааст, занг зад, ҳамин бародарда муроҷиат кардиян. Ҳами бародар мада занг зад ки хеле рости ҳами рӯзона зангам зада буд, камтарак ба исусу банд будам. Иншолло, гуфтам, хайр, ҳаракат мекунам. Инамҷа Сурушов мондеста ки Сурушов ҳаракат ки, бе ягон чи монаш мешава, бародарҷон, бе ягон чи ҳамира монаш мешава. Ба хотири Аллоҳ, бародари азиз, дастгирӣ кунед. Ҳамин рост боша? Не, Муҳаммадҷон Раҷабов, дурӯға, ягон гап дига дорӣ? Ин қадар одами пастен, занг бизан, номер ҳаста. Чува ин қадар одам паст мешаванд? Ба ду канал сообществаш кардам. Гап нест, шери Аллоҳ, гап нест. Чанд сум бояд шава? 30 000 шава, бародари азиз, хуб хуб мешава. Ба хотири Аллоҳ, бародари азиз, дастгирӣ кунед. 27 000 рубле, бале, 27 000. Чанд қад кулне ябора Душанбе роиш мекунем. Картаи ҳолӣ нависан намебрӯя. Бародари азиз, як дастгирӣ кунем, ба хотири Худо. Удалить намекунем, шербача, бинавис, удалить намекуна. Амирхон, ба хотири Худо, як дастгирӣ кунем, як дастгирӣ, бародари азиз. Рафтем, як поделиться кунем, видео ҷамъ шидан меброя. Сурузҷон, меброя, бинавис, ябор меброя. Ба хотири Худо, ба ин модара як дастгирӣ кунем, бародаро. Ку, бародарои азиз, чота ҳама хап шид, чота ҳама хапай, ҳеҷ дига гап назадистай. Як дастгирӣ, бародарои азиз. Ки қори сумкара биё, зарядника монем, заряд, аму зарядника чика, вообще заряд, аму любой зарядника, ино сумкаи мара бигир ҳамҷа. Бародар, чанд сум дар коре будай модарда? Модарда чӣ кадаст? Пас модар касалай, модарда 30 000 дар кор ки билетш бигирем, рӯиш кунем, рава. Вай занак чӣ мушкилӣ дора? Мушкилӣ ҳамие ки модар касалай беҳади беҳад. Сумкаи майда ки барам, болои чира би, болои ҷои наму устала ҳақорат кардагӣ, дафш мекунам. Худо, ай Худо битарсем. Бале, чо кардааст дар кор? Чанд қадар дар кор? 30 000-е, бародарои азиз, 30 000. Ба хотири Худо дастгирӣ кунем, бародаро. Ҳамин модар касал набошад, ҳамин инсон қазорат намекунад. Бале, бародари азиз, ҳамин модар касал набошад, модар патент дора, модар ҳама чӣ дора, аммо саломатӣ. Ай, ки қори Киса раби, киса курка раби, чи аз симш дар онҷо заряд монда будам. Ба хотири худо бародари, агар модар касал намешид, ҳеҷ вақт модар илтимос намекард, ин қадар чӣ намекард. Ин модари меҳрубон дар куҷост? Модар дар шаҳри Москва, дар тарафи чия? Ана чӣ ном дорад? Дар тарафи метро Салярова аст. Ҳозир як минут бародаро заряд монам, ки заряд телефоном беҳади беҳад кам шидист. Ой ой ой. Ҳозир бия ира меканем, ира меканем, ай хеле мезанем. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем модарро, як дастгирӣ кунем, ба хотири худо як дастгириш кунем, беҳади беҳад хуб мешавад. Рафтем бародарои азиз, чӯта нахон навистагиатон чӯта намебирояд, вообще набиромадед бародарои тоҷик дар меҳмонат. Як бар куҷо шиданаи мардум, агар ҳозир як конкурс боша 1000 рубл да медорем. Бале бародарои азиз, ҳеҷ каса пас намезанем бародаро, як дастгирӣ кунем ба хотири худо, як дастгирӣ. Иншоалло ку ҳама хапа бародаро, ку бинависен ягон чи биброя. Хайри муҳоҷир як касала ай балниса бировардан шуда дар кораи 17250 рубл дар кораи. Мебинем бародарҷон Бобур, мебинем дар ватсапам бинавис. Бозӣ теҷ. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем ба хотири худо. Қорӣ биё ҷа, биё ҷа, ки телефон наме, ба телефон комментарио намебироям мада. Телефон табте? Телефони хита. Ягон лубо телефон ҳастам ҷа? Я табте эфир комментариош мада набиромадест, так бихону. Бародарои азиз, карта ку бародарои карта ҳаст, ин поён да закрепит кардагӣ биромадагие. Як ҳаракат кунед шербачаҳо, як ҳаракат кунед ку. Карта ҳаст бародаро, карта ҳаст, карта нигоҳ кунед ҳаст дар кадом шаҳре. Модар дар Москва бародарои азиз, дар метро Салярова. Судай Ғафуров, агар бародарҷон ёрдам карданӣ бошӣ, ба хотири Аллоҳ модарро ёрдам кун, 11000 ҷамъ шидагие. Як дастгири дигаш кунед, модара хуби хуб мешава. Мада чи ҳуй кунед, ҳуйш ку? Интернет дора? Аз бародарои азиз як минут бестен, бозем эфир бидроем иншоалло. Аз шербачо, аз шербачо. Бародарои азиз рафтем ана. Ака дар ватсап пут навиштам, гап не шербача бинавис, ба хотири модаро аз барои Аллоҳ 200 рубли баре шербачо, ба хотири Аллоҳ. Промта пули билет дар коре. Бародари азиз, судаи шербача ҳамин модарда пули билет дар коре. Бародари азиз, Амриддин Ҷум, бале бале бародарҷон, Амриддин Ҷумаев мебирия, туғрия, ҳо туғрия бародари азиз. Мови ҳамина як сообщество ки бародарҷон хуби хуб меша, мавлави дуо. Гап не шере Аллоҳ, ба хотири худо як дастгирӣ кунем, Аллоҳ дуо кун. Картаи модар, ина Саидзода картаи модара чӣ ки? Вақт картаи модар бинавис, бинавис камҷа Амриддин бира 30000 барои 1 миллион. Чи ай? Бале бародарои азиз, ай ба мега 30000 гап нест шербачаҳо, як дастгирӣ кунед, 30000 чи ай? Ман саҳми худ гузарондам. Гап нест шербакаи Нуриддин, Худованд аз шумо розӣ бошад. Бале бародарои азиз, як дастгирӣ кунед, 1 рубл 2 рубл ҳеҷ нест. Просто пули билет тамом, ҳамура роӣ нар кор. Бале бале судайст бародарҷон. Ҳозир набо мебинем чанд сум ҷамъ шид, ҳозир бо ина менависемаш чанд сум ҷамъ шид, ҳозир набо мега. Ҳозир як минут бародарои азиз. Ҳозир намегум ча бо чанд қа ҷамъ шид, ҳозир мегам ина бародарои азиз. Просто пули билет дар кор роиш кунем бародарои азиз. Далчи Худованд модараш Худо ба даргоҳаш қабул бардонад. Бале бале бародарои азиз, бошад ягон бародарои хайрхоҳ, марҳамат бародарои азиз. Уҷа як бародар подписчико уҷа рафтастам, уҷа чанд сум шид. Ҳозир мебинем бародарои азиз, ҳозир менависам чанд сум шида боша. Телефони ман зарядш кам шид, дигариш барои қадава телефони 30000 дар кор буд бародарҷон, 11000 шида буд. Ку бародарои азиз, як дастгиритона ку, як нишон шер нар бидантона. Ҳа оли ҳамара шери нар шери нар модаро дастгирӣ мекунам, ба модаро мега нагу нагуфтӣ мега гап нест. Ба хотири худо бародари азиз чанд сум ҷамъ шуд. Ози модарҷон бародари азиз як минут худо ба то апаҳо илтимос. Бале, кадом карта родной? Бина бародарҷон, карта ҳамҷа ҳаст. Ина нигоҳ кунед, ин болоро нигоҳ кунед, ин боло поёни чи нигоҳ кунед, поёни ҳамин видеои мараби ҳастай. 982 744 39 44 айку Сбербанк ба номи Амриддин мебарад. Ана бародарои амуа хеле тани раҳмату миннатдорӣ кардан як гапҳое мегӯянд, ки ба худо ҳеҷ ҷо тоғрӣ намерад. Бале бародараҷон, мардум ҳама касе як дастгирӣ кунед, ки бародар нанавис ку. Чанд қаши шери Аллоҳ, чанд қаши ягон ҳозир навиштеста ина. Ҳозир мебинем чанд қаши мегӯям. 11286 рубл шидаги бародарам, 11000 истода буда. Илтимос шербачо наход ҳамин хел ҳама 200 нафаре ме ба хотири Аллоҳ як дастгирӣ кунед. Ҳам 11286 рубл истодааст, ба хотири Худо як дастгирӣ кунед. Ҳамин номери дар кори намедонам, Шукрия апаҷон намедонам. Як дастгирӣ бародарам, лайк поделиться фаромӯш накунед. Чӣ хел бародар, шукри Худо хубам бародарои азиз. Шери Аллоҳ Рамазон ба хотири худам номрота банавис. Шербача ба хотири худо як бор номрота банавис ҳаминҷа. Ин қадар агар ту донои сахт бошӣ, як бор номрота банавис акаҷон ҳаминҷа. Акаҷон илтимос бугӯ билет теҷе чанд шида бародарҷон. Ҳамин вақти Юсуфҷон шербача вақти билете ҳаминҷа да шербача. Зубори модар рафтез билет президент WhatsApp да банавис, иншоалло ҷавобат метиҳанд ҳамон билета. Ба хотири худо бародаро дастгирии модара кунед. Фақат тема ҳарс набарен, илтимос. Ҳамин модар Сбербанк ҳамҷаст, фақат темаи модара гап занед. Ин Сурушов навиштест дар Сбербанк ҳамҷа навиштест Сурушов. Хуб бародаро як дастгирӣ кунед. Таи 200 нафаре ҳама хапай бародарои азиз, таи 200 нафар одаме ме 982 744 39 44 номери модаре ба номи Амриддин Ҷумаев мебурӯяд. Як дастгирӣ кунед ба хотири худо бародаро. Иншоалло ки ман бовар дорам ки мардуми мо ки Шукрия апаҷон гуфтаистам ки намедонам чӣ кор кунам бародар, 3 рӯз шуд гуфтаистам ман зан ҳастам, аз барои худо касе намедона нависа. Модарҷон ин видеои ма будро номерам ҳаста, банавис дар WhatsApp мебинем ша иншоалло. Салом алейкум бачаҷон, шукр чо карди и апам ҳаму Рамазон аст. Бародари азиз, ҳозир як бор дига ҳама ба ҳамин номер модар чӣ касалай. Бародари азиз, ҳозир мефаҳмонам то модар аз Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе тарафи 9 километр мешавад. Модар Гулсара ном дорад, номша пурсисен даиҷа. Модара касалиша хун партофтеста, модар хун партофтеста, як ҳафта шид, муддати як ҳафта шид дар наму ҷош хобай, ҷоям каравот ҳамча общежитие хобай модар. Ба он хотир модар зур омадага имрӯз ки модар дар ҷамъ ҷоя кор кардааст, чанд қаша додиян, чанд қаша надодиян, ана чӣ ном дорад. Барои ҳама касе якҷоя шавем, модарро дастгирӣ кунем, Тоҷикистон равонаш кунем ба хотири худо фақат. Бале бародарои азиз, модар дар Москва дар метро Салярба ҳаст. Бародарое ки дар метро Салярба қариб бошем, бирен ай пеш модарро бибинен як бор, бо худтон дастгириш кунен ай пеш. Агар ки дилтон дур мерава, агар ки ягон хеле хусумат нисбати ма дошта бошен, хусумат нисбати ма дошта бошен, номри номҷа бародаре ки дар пеши модаре занг бизанед, бирен ай пеш дасти модар сом битен. Акаш роӣ кардум дар балнистаи митиши хов ҳаст. Бобур Ахмедов уже 20 бор шинависиси бародарҷон қабул гуфтаистам дар WhatsApp бинавис, зангат мезанам бародари азиз. Ба пеш хайри моҷи Худованд ба кулли бародар орзу. Омин, омин. Тоқа пули билет дар кора ё ки пули балниса бурданаш? Не бародари Муҳаммад Оев, тоқа ҳамин модар Тоҷикистон равон кунем, иншоалло ӯша хачон мебинанд. Агар ки бошад ягон кас шароит, уже ётай 12000 уже ҷамъ шудист. Ҳо Алиҷон бародарҷон, ҳо мешава хирсан шидӣ ҳамин гапда? Ина Али Маҳмадҷонов хирсан шидӣ? Ина бихандам дар видео шидаги боша, биханд. Хирсан шидӣ ба ҳамин гап? Ина гуфтум, ҳо гуфтум. Хирсан шидӣ? Бачаҳо чӣ касале напурсидем. Главный сум ҷамъ нашава, бачаҳо ҳамун модар роӣ кунем. Бале, бародари азиз, ака важный нест модар чӣ кор кардаги. Самый главный ҳамин модар бемор, модара зур омада, модара зур намеояд, ҳеҷ вақт илтимос намекард модараи мо. Ба хотири худо бародаро дастгирӣ кунем. Ҷои ками кам шудем, 150 тай 200 300 нафар шудем, ками кам шудем, бародаро дастгирӣ кунем. Ҳамин хайри муҳоҷирӣ. Не, бародарҷон Маъруфҷон, ина ответ додам, зурм намераса. Инда бошӣ бародарҷон, гап нест шербача. Чӣ хеле блогери пули як билет надорӣ, худам парто як даҳта братум. Ой, Ваҳдат 03, худованд тара дибя далши нагум. Чанд сум шидай? Чанд сум шидай? Чанд сум шидай? Бародарои азиз, 11 000 шидаги бародарҷон. 11 600 шидаги, нав навистам бо 11 600 нав кадоми бо 400 рубл пафтагия. Ба хотири худо бародаро як ҳаракат кунед. Наход набош ягон бародаре ки бигам эфира маҳкам ку тамом. Як бародарои азиз як дастгирӣ. Салому алайкум. Дер кардум, чӣ гапай? Бародарои азиз, модар бемора, беҳад бемори модар вазбина. Ба хотири худо дастгирӣ кунед модара. Чанд қай ки метавонед ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед модара, хуби хуб мешава. Модар саломатиш хуб нест, ай Душанбе, ай тарафи 9 километр тарафи Жилмастӣ меган. Ана модар дар Москва дар метро Салярова қарор дорад. Хос ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед, ба хотири Аллоҳ бародарои азиз. Кадомед ки дар метро Салярова қариб бошӣ, бирен бародарои азиз, дар ҳамон метро Салярова занг бизанед, номрода бирен, ай пеш бинеша. Ба хотири Аллоҳ бародаро, бо кадоме ки ягон такси бошен, кадоме ки мошин дошта бошен, пули билетша иншоалло ҳамеша ҷамъ кунед, саҳар намера ҳамеша мошин қади мегиреша, рост то аэропорта мебариша. Аз барои Аллоҳ, барои савоб. Ба хотири худо бародаро як дастгирӣ кунед, хуби хуб мешавад, савоби беҳтарина иншааллоҳ ки мо шумо имрӯз мегирем, модарро роӣ кунем. Илтимос бародаро ҳақорат накунем, билет чаргира илтимос. Бале бародарои азиз, ҳаст бародарое ки ҳамҷо якҷоя ҳоз мебинем ку ҳиччи нафаҳмидам ин бародар чие киян. Ба хотири Аллоҳ бародарои азиз як дастгириш кунед, як дастгирӣ бародаро, як бор ҳам як бор бесен ҳама каса дастгирӣ поделиться кунед. Нав навигари як сообщество шуда срочно. Ду сета сообщество шуда ки мардум бидроя. Насиз Зиёева Насимхон, иншаллоҳ поможем, иншаллоҳ. Сейчас может кто-то смотрит это эфиры, может таджикский не понимаю. Ну я тоже русский хорошо не знаю. Ну сколько я знаю, буду объяснить. Это который женщина там, которая фотка поставили на главный. Эта женщина очень сейчас больно него, ну горло, у него кровь идет, народ. Только ради Аллаха, только ради Аллаха на эта карта, которая есть там 3944, это номер привязанный, Амредин Джумаев. Только ради Аллаха, только ради Аллаха. Только телефона беззвук не. Только ради Аллаха давай им помоги другим друга. Эта женщина может всем як ҷои кор боша. Бародари азиз, ҳама ҷои кора шербачо. Ҳоз фақат номи моди иншоалло мекунем ҷои кор. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Шукронаи худо созем, хубем бародари азиз. Ҳамин мардум тонан нағзӣ кунанд, наметонанд. Бале, бале бародари азиз, нахо мову шумо 300 рубли надошта бошем, ба ҳамаи модаро партоем 500 рубли. Бале шербачо. Бародарои азиз, ман мегӯям ки урусиро хуб намедонам, хехшро намедонам. Бо як бор дига бо ина мегӯям ки кто-то сможешь на эта карта для этого женщину надо помогать, него надо отправить Таджикистана. Она сейчас очень болеет. Поэтому давай им друг друга надо помогать, это сестра надо помочь. Кто-то сможешь, кто-то у него есть возможность. На этот номер привязанный Сбербанк скидывай сколько у тебя есть, сколько хочешь. Илтимос, ба хотири Аллоҳ, бародаро, хак бо даш тоҷикӣ гап мезанем. Ба хотири Худо, бародари азиз, тай 200 нафар, 150 нафар шидем. Находам ха каме. Бародаро, ҳами бҷ поделиться имо, WhatsApp чизи дор роиш кун, бародари азиз. Роғон ТВ нагуфтам, шумо фаҳмед ман чӣ навиштам, бародар Рамазон. Бародарҷон, ягон чи нанавис, номро табнаи, шери Аллоҳ. Ягон хусумат дорӣ, зангет мезанам, гап мезанем. Ҳамиҷа ғам монате, шербача, номрот ҳамҷа бинавис, забира эфир бибро, зангет мезанем, шербача. Алейкум вассалом, қориҷон. Ина қори ба сари моро ба калтаку ба. Салому алейкум, модар, мушкилот осон, амин, амин. Қориҷон, салому алейкум. Сози, қориҷон, хуби? Қориҷон, аз чор та худа сухан бо аз тарафи аз ма камерам берун, як чор сухан ба хотири модаро. Модар қориҷон аз чӣ мегӯянд, аз хобиш хестагӣ. Чанд қа ҷамъ шид? 11 ҳазору чанд қа, шербачао? Бисмиллаҳи. Намебинем, бародари азиз, ба хотири Аллоҳ, шукри Аллоҳ, раҳмат, соз сози хуби, иншоаллоҳ. Бародарои азиз, илтимос, вардор ҳамкурс, ақаллан ответе, бачаҳо ждать доранд. Ҳозир, шербача, ҳамин сбори модарро ҳал кунам, ба хотири Худо, кам тарак ман саҳми худ магузарондам. Гап нест, шери Аллоҳ, Аллоҳу акбар. Чӣ гапай, бародарои азиз? Бояд бурга мефаҳмонам то модар аз Тоҷикистон, аз Душанбе аст, аз тарафи нӯҳум километр, дар Москва, дар тарафи метро Салярова қарор дорад. Модар саломатиш бениҳоят хуб нест. Ба хотири Аллоҳ, бародаро, дастгирӣ кунед, чанд қа метавонед. Модарда чӣ дар кор? Модарда пули билет дар кор, яки роиш кунед, биравад. Фақат да срочно, ба хотири Аллоҳ, дастгирӣ кунед. Аллакай якним соат шид. Наход мо дар якним соат 30 ҳазоре, мардуми тоҷик, наход 30 ҳазор дар якним соат мо ҷамъ карда натонем. Ба хотири Аллоҳ, як дастгириш кунед, як дастгирӣ кунем, бародарои азиз. Наход нашавад як модарда дастгирӣ кардан. Мо и қадар куҷои Саливарда зиндагӣ мекунанд? Ҳамин номроша занг биза, бародарҷон, адрес ҳама чиша мегата, бародари азиз. Ҳозир медонем чанд қаши, 12 786 рубл шид, бародари азиз. Қариб ним шидагия, қариб таи 15 ҳазор шуда, ним меша. Ба хотири Худо, наход ки ҳамин қадар чӣ бошад, як дастгирӣ кунем, бародаро, як дастгирӣ нест. Рост мега, ба пеш 200 рубли ҳама партоя. Э баша, 200 рубли партоя, 150 та 300 нафар бимонад. Находам як чира бахшиш, умрш дроз. Ба хотири Худо, бародарои азиз, аки якним соат чи фикр мекунам, беҳад зиёд шиштем. Наход мардуми мо дами як 30 ҳазор қадар ҷамъ карда натонем. Миллион миллионҳо ҷамъ кардем, я 30 ҳазор наметонем. Нав навигарӣ ссылка напарто, илтимос. Нав барои ссылка разбор шида буд. Ба хотири Худо. Салом, ҳазрат, сози хуби? Просто шери нари тоҷик, худо пеш. Гап нест, шербача. Давлат Лоиқов, ба хотири Худо, як даст. Алейкум басалом, Валиев. Ба хотири Худо, бародарои азиз, як дастгирӣ кунед ҳамин модарат. Ҳаст бародарое ки ҳаминҷа якҷоя шин, 1000 рубле, 500 рубле ҷамъ кунем, модарра бирем, сборша маҳкам кунем. Ҳастан ахи, бародаро? Ака, рафтан ай пеш лично метонем ки наздик ёрдамаш кунем? Бале, бародарҷон, номерода занг биза, номерои 982 744 39 44 занг бизан, ай пеш метонем бирем. Бародарои азиз, ягон каса чор напартон, илтимос, шери Аллоҳ. Метонем модар бирем, ай пеш дастгириш кунем, ба хотири Худо. Дар метро Салярова, шаҳри Москва. Ҳамон конкурс бозӣ менанд чи? Ҳеҷ гап, як бор бозӣ накардӣ. Аллоҳ мета, иншалло, Аллоҳ ҳамамона метия, иншалло. Ба хотири Аллоҳ, бародари азиз, дастгирӣ кунед, хос ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед, беҳтарини беҳтарин мешавад. 13 286 ина бо кас 1000 рубл партофтай, 13 286 рубл парт, ҳарчи мегӯянд. Ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, як дастгирӣ кунем модара, ба Худо. Намедонам, хеле дига чӣ бигӯм. Ба хотири модарот, наход ки як модари мо шумо ин қадар қадр надошта боша. Як модар ҳамин қадар қадр дора модар, як дастгириш кунем. Зинда бошӣ, мардум да ҳамин ёрдам мекунӣ. Гап нест, шербача. Охир одамо дар зиндагӣ дастгирӣ кунем, братот. Ба Гузашт. Бале, бародарои азиз, бародарои азиз, модар беҳад саломатиш хуб нест. Хоҳиш мекунам ҳаматон дастгирӣ. Пага дароиш кунем бирава. Намедонам хеле дига чӣ бугум, ки имрӯз дастгирӣ беҳад састай, беҳади беҳад састай. Бародаро, биёен як соат як шидест маҳкам кунем эфира, илтимос ҳаракат кунем ба хотири худо. Бародарои азиз, ман саҳми худ мегузарондам. Биё ку, бародарои азиз, як бори дига ҳама саҳмошонро мегузаронем, плюсак монем. Ҳама касе ки не ки ба хотири Аллоҳ, фақат ба хотири Аллоҳ, дурӯғ плюс намон. Агар худованда бишиносӣ, бидонӣ, плюси дурӯғ намон. Касе ки онҷо плюсакошро монем, бародарои азиз, ҳама каса беҳтарини беҳтарина бозии тиҷи як тавҷе оиф чанд сум шида, яка 12 000 чанд қашидагиай, яка минус як, яка мехоҳад ҷаво сум бигира, чи минус як монда. Каҷо номери карташ ай чо биёбем? Ина 982 744 39 44, яку Сбербанк нест, инами бародарай. Гап нест, акое ки плюс мондаем, ба хотири худо, гап нест. Бародарои азиз, ҳамин модарро бинем, ки модар наход, модари мо қадар қадр нашуда бошад. Бародарои азиз, не, хато кардам. Ба хотири худо, бародарои азиз, модарай бовар кунен. Ман намедонам дига чӣ бугум, боварам кунен да. Ҳамун шумо тоҷикоро мефаҳмед, дар дастгирии шуморам дорам. Ту бошӣ чӣ гуфтеси? Нафаҳмид, бародарҷон, хита ҳеҷ чӣ нафаҳмидам. Ба худо, як дастгирӣ кунен, шераи Аллоҳ, як дастгирӣ, ба хотири худо, як дастгирӣ кунен модара, хуби хуб мешавад. Просто нахостам видео, ки ман гуфтам эфир мекунам, ин пули даркорӣ ҷамъ мешавад. Ба хотири Аллоҳ, як дастгирӣ кунен, хуби хуб мешавад. Нашава, маҷбурем ки видеош кунем, видео бимонем. Барои хабардорӣ аз ин, ки модара нашава дар ютуб рекламаш кунем, бирояда ким ки ҷо. Омин, омин. Барои ҳамин, хабардорӣ аз гап нест, шераи Аллоҳ, гап нест. Ака, ҳамун бачаи чормоҳа чӣ хелае саломатиш? Саломатиш бениҳоят вазбинай, бениҳояти бениҳоят вазбинай. Марам 5 минут монданам, дрон омадам. Чанд қай ки тонистам, ду се видео кардагим, иншоалло бо мепартом. Бо ҳадди беҳад вазъиятиш безебай, беҳадди беҳад. Намедонам дига чӣ бугумтон, бародаро. Як дастгирӣ кунед модара. Де бача слишком, слишком систе сиз рафтест модар. Соат уже як шидест, бародарои азиз. Хеле намедонам дига чӣ бугум, ба худо. Гап нест, Рамазонҷон. Бародаро, як дастгирӣ, ба худо. Намедонам кӯз чанд қаши, 26 зарията бикунем. 14 286, не, бо 2000 рубля бо каси партофтааст. Ба хотири худо, бародарои азиз, чанд қа метавонем, ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, боварам кунед, ганда зиқ шидам барои модар. Ман намедонам, нашава видеош кунам, чун э модар, боварам кунед, намедонам чӣ кор кунам дига. Ба худо, ба хотири Аллоҳ, бародаро, дастгириш кунем модара. Намедонам охир чӣ кор кунем, бародаро. Як дастгирӣ, шербачаҳо, пул уже нав қариб ним шидак. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем, боварам кунед. Аллоҳ меҳрубон шифои комил аҷиб насиб гардонад, иншоалло, иншоалло. Субҳон. Барои модар беҳтарин мешава, Худованд шифои комил. Бародарои азиз, агар ки нашава, бигӯем ки не, намешава, мақсад бикушам шад эфира. Намедонам дига чӣ бугум, ба худо, зиқ шидам худам, ки ман ягон вақт як ним соат намешидам. Дар байни ним соат, 20 минут любой кор буд, мешид. Шифои комил тияд. Боз чӣ хел фаҳмонем тура? Хайри эй бародарҷон, ягон чи нака. Чанд қа ҷамъ шид, бародарҷон? 14 286 рубл ҷамъ шидаге. Беҳади беҳад пули кам ҷамъ шидаге. Модарра наметонем ба ин пул роӣ карда. Мешава, брат, бо сборш ҳамаш мешава. Карта ба номи ке? Карта ба номи Амриддин мебурад, Амриддин Ҷумаев мебурад. Ба хотири худо, бародаро, бовар кунед, намедонам чӣ бугум. Ба худо, як дастгириш кунем модара. Бовар кунед, модар, модар. Е бача, 100 нафарем, 100 рубл партнем, 20 000 дига зиёд мешава. Чанд қай ки метонем, бародаро, Чанд қай ки метонен дастгирӣ кунен. Ҷамъи 14200 не бо нами 14286 рублай. Як дастгирӣ бародарои азиз. Каҷон дастгирӣ кунен, илтимос 100 рубли партоем. Бале, Тоҷикистон ба пеш бародарои азиз, ба пеш гуфтан, ба чӣ гуфтан намешава. Модарро мо бояд роӣ кунем, бояд. Э Аллоҳ. Ба хотири Худо бародаро дастгирӣ 100 нафарш мешере Аллоҳ. Киҷо шид мардум? Ку як дастгирӣ кунем, ба Худо ҳаракат кунем ку. Киҷо шид мардум, мардум киҷо шидем? Алқа Казакистон, Тоҷикистон че? Таҷикистон ба пеш. Рафтем бачаҳо, як бор дига 100 нафарем, ами ҳама каса видеоро як бор стоп кунед, поделиться кунед ба хотири Худо, як бор. Як бор стоп кун, поделиться кунед. Биҷиқен ҳама як бор дар ҳамин ватсапотон 15-20 нафардан роӣ кунед, роӣ кунед, роӣ кунед. Як бор имо дори, ватсап дори, 10-20 нафар як бор ахир эфира стоп кун, биҷиқ поделиться кадан бигӣ. Мақсад кадомеш ки ответ чия бига бугу як борам эфир биро саҳм та бизгарон бародарои азиз. Ҳам модарро ҳамеша чӣ кунем? Ман мардум ҳаст ягон бародарое ки хайрхоҳ ки ҳамин модарро дастгирӣ кунад. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем ба Худо. Беҳад зиқ шидем ки модар 1.5 соат шид ман шиштагиам. Ман ҳам медонам. Ба хотири Худо бародаро як дастгириш кунем, бовар кунем. Намедонам чӣ байтари шид. Заряд телефони ман бо ҳад ками кам шид. Бародарои азиз, як дастгирӣ кунем. Салом, чӣ гапай? Бародарои азиз, модар беҳад саломатиш хуб нест. Ба хотири Аллоҳ поделиться кунед. Ами 1 рубле, 10 рубле, 100 рубле, 1000 рубле, чанд қай ки метавонед дастгириш кунем. Ба Худо намедонам дига чӣ бугум. Дига намедонам чӣ бугум. Наход бародарон набошем. Дертар эфир кардӣ. Бале, ахир бародарҷон ҳозир бозандан. Чӣ кор кунам бародарҷон? Бе видео иншаалло ҷамъ мешава. Фикр накун ака, як рӯя шеъри тоҷик иншаалло, иншаалло. Ку шеър ба намедонам ба Худо. Э илтимос, кадоме аст занг назада ҳамин время, илтимос. Эфир часпидина. Илтимос, дар ҳамин вақти эфир занг назанед, илтимос. Бираҷон, Бираҷон охи занг мезанед, эфир мемра, дар ҳамин ватсап занг биза. 10 бора мекши, бо ишам занг мезанед, ишам бо одам мефаҳмидаги, ишам ҳам таркистай. Ба хотири Худо бародаро дастгирӣ кунем, ба Худо. Модар беҳад, беҳад вазъиятш безебай, беҳади беҳад. Ба хотири Худо бародарои азиз як дастгирӣ кунем. Блин. Э бача, дар дасти занг назан эфир мемурад. Худо чума намефаҳмад. Ҳамин хеле ҳами ҷои бача 10 бор мегӯм занг наза, бо мефаҳмад. Бародари азиз, як дастгирӣ кунем ба хотири Худо. Алло, э бача, даст мембра охи эфир. Дига телефона вайфай додагим. Чиштим чикадаги вайфай де вай. Чӯка нагаги чанд қад? Не, не. Не, не. Чё кадаги ки? Охи, ҳамин хел бада видео занг зада. Не, чӣ гап охам конкретно? Ҳозир рафтем, чӣ гап точно мара бо ки мақсад мардум. Не фаҳмидем, не мақсад модар чӣ хеле хел саломатӣ созе, охи мақсад хеле метавона рафта. Барои чӣ? Хай пул наёбем, баъд чӣ кор кунем бугӯ? Намедонам охи чӣ кор кунам бародарҷон. Ҳамин модара телефон абор бите, телефона модара бите бор. И бародар дар пешта? Дувоздаҳу чордаҳу чанд шудаги? Чордаҳу чанд шудаги? Гӯш ки бози модар имсол шандумай бистенҳам ба пагай имрӯз уже пагай уже пагай сиюм чанд сумай билет? Ҳам бародари пешбидагида фарёд ки бор. Биё испиё гӯ. О, ҳам бародаре ки дар пеш фарёд ки бор испиё бигӯ мора. Хеле чӣ ра бира пеш бира занг испиё ба занг бизакунем фарёд ки биё бурҷа. Клубе ҷоям чанд қа ҳам касе аз бародар ва касе ки мега арзон чӣ мекунам ҳам чанд зуд конкретно клубе ҷои модарро бугӯ ҳамин қа сум мешавад ҳамин қа клуб мере ягон сум мега десад дар дастш намедонам охи ман дига чӣ кор кунам не як ним соат чӣ машитаким дар эфир як соат як ним сум ҷам нашид чӣ кор кунам ман манам бошад мефурам ҳоз душанбе роиш кунем не ки нест охи пул чӣ кор кунам. Модарро бугӯ ки мо барои ба қарз марз мо кор надорем то қай мо роӣ кардан бугӯ. Ҳозир пеш бирам ки гап за конкретно ба мара занг биза хоб. Дар пеш бир хачка бугӯ модари азиз мо фақат роӣ мекунем қарз дорӣ чӣ дорӣ бобо мо кор надорем хоб бародарҷон. Я бир хачка шурӯъ гап за. Ман ҳайрон мешавам да бародари азиз. Алло. Сейчас печь. Алло. Бародар. Ҳозир қатъия конкретно гап зад бугӯ мо ба қарз марз ба залата кунам телефон телефон бошад чӣ бошад мегзара 100%. Мақсад ба қарз бугу, мо билет гуфтем, билет баъд дига ба сум ҷамъ шидан, ба ишу уш наброя бугу, илтимос бугуш. Дальше гу хитон медонем бугу, илтимос. Хоб, хоб. Бародаро, ҳайронам да, вақте ки гап мезанен, аввал сразу проблемотона бигин да, билет бигирен, роҳиш кунен. Ана бо ай магазино қарз дод, о бо ай ҷо қарз дод даст. Мо ман намедонам. Хай, бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ, фақат билет, мо дига дал шумо ки чизе ки мега намега роиш мекунем, қарзҳои худаш медонам, қарзош бародарои азиз дастгирӣ кунем ба хотири Аллоҳ. Шоин ҳама каса кораш ҳал мешавад. Бале, бародарои азиз, ман карташа иншаллоҳ гап надорам, гап нест, номери карта ку. Умедҷон Қурбон, номери картаам закрепить кардагия ку, шербача. Номери карта закрепить кардагия ҳам деда. Салом, чӣ гапа? Модар бояд дар роҳӣ кунем Тоҷикистон ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз. Акаҷон, илтимос бора конкретно букшо, чанд сум дар кор бошад ҷамъ мекунем ака. Ку бародарҷон намедонам, ку бо аниқ кан қати модар гап занам, ку чӣ мега. Ба хотири Аллоҳ бародаро дастгирӣ кунем. Модарам намедонам қарздор будааст, бо чӣ будааст. Обра. Ай киҷо будай? Шукри Худо, чо кадаси модар мегӯй? Золотой корона, золотой корона шо кардаст мегӯй? Мега золотой корона қарз будааст. Дорҷон, Худованд нигаҳ. Гӯш ки ки биё ами чӣ кунем, чӣ ном дора? Ам модар гап зада метавона? Видеош кунем, рӯй кунем, модар хуби хубаш. Хоб. Я видеоз мекунем, мепартон то пагара чанд сум ки ҷамъ шид, қарза чӣ коре ки боша набоша, даши худаш медонам. Пули билетча ягон сум дасташ боша мерава. Мешава? Кӯз модарро бугу видео мекунем, я видеош мекунем, тамом. Я видео кунам, я видео кунам, салом алейкум бигам, ма фалони фалони ҳамин хел шароит дорам, ҳамин хел мушкилӣ даем, масалан саломатим хуб нест, ана дастгирӣ кунем ба хотири Аллоҳ. Бугу ҳамин як минут ҳам чанд қаша бо махиди хеле гап мезанам, мефаҳмонам, модар дар куҷо чи ама мегирем, мепартем то пагара чанд қаки ҷамъ шид. Хоб шид, шид дадам раган чӣ кунем. Хоб, алло, чанд қаки диле мебра, бите ёрдамаш ки худа, чанд қаки метавонӣ ёрдамаш ки бигӣ ки худа телефон соза съёмка соз мекунад, охия баракӣ, баракӣ аз съёмкаш ки. Хоб, бо связи ҳам мурд. Алло, алло, бародарои азиз, аки эфир ҷамъ нашид, биё чиш мекунем? Я видеоз модар мега, хез видео мекунам, модарам мемонад, карташ мемонад, занг бизанед хитон. Оя каса билети самолёт. Гап нест, бародари, гап надорам ака. Алло. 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 Бародарҷон, ҳаминҷа як бор бобро занг бизан, ман фаҳмам та чӣ хеле видео кардан дар кор. Як бор бобро ҳаминҷа. Бародарои азиз, мақсад пул ҷамъ нашид. Алло. Ай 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 ай. Бародаро, гап нест барои дастгиритон, барои ҳама читон гап нест. Иншоллоҳ то 40 000 ҷамъ мешавад то сара. Иншоллоҳ ҳоз ку бародаро модар видео кунад агар. Алло. Мегӯм ки инам телефона баракӣ меқапӣ, фаҳмидӣ? Модар як видео мекунад. Салом алейкум мега, мақсад модар номшо хел. Ман хеле мушкилӣ дорам, омадам Москва, ин ҳам вақти дар Москва, мақсад саломатим хуб нест. Фаҳмидӣ? Бале, бале, Амирдин Ҷумаев мебурӯяд. Мақсад саломатим хуб нест, мақсад ман Тоҷикистон бояд равон мегӯй, мегам хеле илтимос мекунам бародаро ки ёрдам кунед, тамом. Мешавам хел бигӯм. Бугу агар ҳо бугав я видеош ки ами я 40 секунда, 30 секунда, я минут тамоша бугам, срочно ма дар ки оз ма бонум то сара ҷамъ шава пулаш. Хоб, чиз чи мо матвед те. Хоб. Оз бориш мекунем, намешава дига ите сум ҷамъ нашид, 15 та ҷамъ шид. Беҳтарин мешава ки як зубор кунем. Иншоалло бародарҷон, иншоалло барои ки нашид слишком баъд уже та 1 соата 46 минут шид, 15,000 ҷамъ шидагие. Барои хабардор ози чиша мекушоем, ана зана чӣ мешава? Обра эй боям ба видео 15,136 рубл ҷамъ шидаги бародаро. Ина гир сумаша нависта, рӯи касе чанд қашид, чанд қашид ҳамаша нависта истай. Иншоалло. Шербача ҳамҷа видеошка розӣ боша, аввал пирсемша видеоро бугу дар YouTube мемонем, ёрдам мекунад. Розӣ боша агар як видеошка роӣ ки тамом. Чанд сум дар кора общий, общий 30,000 дар кора 15,000 чанд буд? Кажи 15,000 бигӯм ҷамъ шид, 15,136 рубл ҷамъ шид. Бобои лангарӣ. Як дастгирӣ кунем бародарои азиз. Чанд қайд аст ба хотири Аллоҳ як дастгирӣ кунем, хуби хуб мешава. Эй Аллоҳ. Нимаш бигем ҷамъ шид. 20 чанд ҳазор билет чай, хайб 30,000 билет бигем да. Лангари та нари гап нест бобои лангари. Чӣ гапай? Модар касалай, бемор аст, Тоҷикистон равонаш кард. Як ҳафташ дар общежит хоб будай. Ҳоз наша ягон видеош мекунам, то пагара видеош беста, пули дар кор ҷамъ шавад, аэропорт роиш мекунем, як видеош мекунем ки модар рафт. Зинда бошем бародаро, гап нест, шерои нар. Боз чӣ мешавад? Боз видеош кунам, агар видеоҳо бугам, видеош кунам, видео мекунем. Салом алейкум. Ку гап занем бародарои азиз, чӣ гап хабарай? Чӣ гап вай, чӣ хабар вай, ку гап занем, ку касе ку агар батона бародаро дастгирӣ кардам, гӯя алҳамдулиллоҳ бародарҷон, шумо хубед. Салом алейкум, сози саломатӣ хубай, бобои лангарӣ, бобои лангарӣ президистан. Ана чӣ ном дора? Ҳаракат мекунем иншоалло ки дастгириш мекунем бобои лангарӣ, фақат ба пеш смела брат. Гап нест, подписчикои бобои лангарӣ омадан. Гап не бародар, ака камам боша мешава иншоалло, иншоалло. Кози видеош агар кӯшиш мекунам видеош кунам, роӣ кунам. Видеош мекунем, видеоша мемонем то саҳара чанд хаки ҷамъ шава. Хай Худованд худаш бо бош созӣ. Шумо ба хоб намере, иншоалло хоб мерем. Чӣ бани Амирхон? Кози чӣ мегӯям? Эй Аллоҳ. Алейкум ба салом Ҷонибек Қаюмов. Алё. Брат. О, модарам гӯя видео куна, модарам гӯя видео кунам як минута ва 30 40 секунд там боша мешава. Бигам я балоку гу камака камака гап задан, бу гап зада бутун я балоку шама хидм гап мезанам, хоб. Я балоку бугай му ҷош камтарак бихеза, бихезона инша камтаракам гап зана шид. Ями ти бараки не съёмкаш кунӣ, хеле роста кунӣ ва бараки, телефона бараки биёри YouTube. Хоб. Модар уже гап занат мешавад мегам. Барои хабардор як дастгирӣ кунед модарро, хуби хуб мешавад. Бой лангари зинда бошӣ ба Худо, шери нари гап не, шерои нар. 100 нафар шаи соати 1 шава 100 нафар дастгирӣ кистай. Ки эфир соатҳои 9 мешид, зури зур мешид, 8 9 мешид, зур мешид бо 6 7 8 9 мешид. Зинда бошем бародаро. Бобои лангари чӣ ҳол дорӣ? Хуби? Саломатиё хубай? Салом мардуми ғариб, худованд нигоҳ модар, худованд шифо диҳад. Омин, омин бародарои азиз. Омин. Хуршеда. Чӣ? Нема? На. Ма ида дора, ира қати. А заряд дора, иҷо заряд гирифт. Оз бародарои азиз ку чӣ ответ метиҳанд, мебинем чӣ. Ту шераи Аллоҳ ку як аст. Алейкум салом, алейкум вассалом бародарои азиз. Салом расули шукри худо созам хубам. Бобо чӣ да эфир намекунӣ? Зиқ шидем бобош. Подписчикои бобош бидорен ку. Алҳамдулиллоҳ. Як бало иншалло. Ахмадова, худованд ҳаматон нигаҳбон боша, ки ҷойда ҳастед нест, худованд нигаҳбонтон боша. Кардан ягон чӣ? Чӣ гап хабара? Чанд қа ҷамъ шид? 15 000 ҷамъ шид шербачаҳо. Иҷа видеота бобои лангаре мондеста. Оз шераи Аллоҳ бобош эфир ку бету зиқ шидем бобош. Ке уро гӯш дора? Қори қори. Салому алейкум. Ака як бачаро хона роҳӣ кардан дар коре кӯмак карда метавонед? Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Иншоалло бародарҷон, модар роҳӣ кунем. Алейкум вассалом, алейкум вассалом бародарои азиз. Ба хотири худо дастгирӣ кунем бародарои азиз, бовар кунед. Биҷиқен лайка, баре бародарои азиз, биҷиқен лайка, лайка 400-ш кунед ку, биҷиқен лайка. Чӣ гап? Як модар бемора, модарро Тоҷикистон равон кардан дар коре, ба хотири худо дастгирӣ кунед. Чанд қаши ҷамъ шид? Чанд қа ҷамъ шид? 15 000 ҷамъ шид, тай 16 000 қариб. Ку бародарои азиз, 100 нафар, ҳам 100 нафар ку бинависед, ки дар кадом территорияи Тоҷикистон чо кардӣ дига? Ку ки дар ки ҷои территорияи Тоҷикистон, дар Москва, ки дар кадом шаҳре ку бинависем бародаро? Не, нашинохтам. Сафия, ма шумоя шинохтам. Иншоалло ҳаракат мекунем бародар. Ку ки дар ҷои Тоҷикистон ку я ҳаракат кунем, гап занем ку. Ҳама хапай, 3-4 одам менависад, тамом, ҳама хапай. Гари Фирдавс, Гари саломатиё хуба, шукри худо. Чебаксари Наси Зиёевани бародармон аз Чебаксари будай, Москва будай, Сафарали Москва будай бародармон, Нижнегородскийда будай бародармон. Чӣ шуд, ягон майда ҳал шуд кортон? Не, ҳоле қариб ним шид. Иншоалло видеош мекунем. Алҳамдулилло шерои нар. Бародарои азиз, видеош мекунем, бобош эфир кушо мекунем. Хим ки ман, хим ки ман пла парто бугӯянд дар шаҳри Новосибирск. Ина бародарои Новосибирск тамошо кардистан бародарои азиз. Эй Аллоҳ, бародаро, 1 рубле, 2 рубле, 100 рубле, 1000 рубле, панҷ чанд қайки зур тавониста модарро дастгирӣ кунӣ. Хуби хуб мешавад. Ангари худат ё шогирдот. Химки кияй? Ман дар Фрязино. Фрязино. Каҷон кадоме дар ҳаққи ту ноақӣ мекунад, ялло хораш мекунад иншалло. Москва да веден хеда гап нест мардум. Ҳама бародаро дар ҳама тараф будиам. Ду соат шид, ҳолиам 15 000. Илтимос ҳаракат кунем бародаро. Бародаро, якум бора итари 2 соат мешавад дар эфир мешинам. 15 000, ну якум бора итари бародаро, бобо зинда бошӣ. Хай чо кунем дӯстам? Бобои лангари тура рафта будем. Бобои лангари туиш дарафта буда. Ай Екатеринбург. Салом, хубе, чӣ гап аст? Як модарро дастгирӣ кардан дар кора, бародарои азиз, чанд қа метавонед дастгириш кунед ба хотири Аллоҳ, иншоаллоҳ мешавад ҷамъ, иншоаллоҳ. Город Твер, афсӯс, ани момент карта надорам. Хуршеда апаҷон, иншоаллоҳ дуо кунед дар ҳаққи модар. Аз барои Аллоҳ ҳама каса ҳаракат кунем, бародарам. Дар ҳами чӣ номраи модарам чиша мемонам. Ту ба худо читари одамин. Ту бозӣ накунед, ба худо чӣ хеле одам, одам як як бор ай хуб хел хел кард. Салом акаҷон, Аҳмадҷон чӣ шид? Намедонам рости, Аҳмадҷона видеоша мондам, вале намедонам чанд қасм ҷамъ чӣ шид, дигар намедонам, напурсидагиам. Москва ҳами Москва Химки гап нест. Писар туй карда буд, писар туй карда будӣ, мошенник. Муҳаммадҷони ҷаҳонӣ. Раҳмат. Модар касалуш язва желудка дорад, даро дастгирӣ мекунем ҳама каса ай барои Аллоҳ, иншоаллоҳ. Бародари азиз, шумоям зинда бошен, шери нар бобош. Э зан чӣ шудааст? Ин зан модар бемор аст, дастгириш кунем ба хотири Худо. Фирдавсҷон, бале, Москва Химки. Акаҷон, чӣ касале? Аҳмадҷони чормоҳа? Ростӣ намедонам, касалшам бениҳоят вазбинай. Касалшам точно ки ма ба ёдам нест чӣ гуфтан уҷа. Бениҳоят вазбинай, 700 ҳазор дар коре ки Тоҷикистон бараш бояд ами иқлимша чиша бояд дига куна, аммо вақте аппарат бигиранша гудак мембара. Барои ҳамиқа мақсад бояд ба аппаратош бабаранша. Ба хотири Худо дастгирӣ кунем, бародарои азиз. Аз номи бачаҳои Панҷакент, ака гап нест, мардуми Панҷакент, Худованд ҳамеша нигаҳбон. Хоб пӯшум эфир кун, мезебад. Худованд шифои комил бита, омин. Хоба ба хотири Худо дастгирӣ кунед, чанд қай ки ҳаст боварам кунед. Худо шифояш. Аҳмадҷон, ай аз номи бачам дилам об шуд. Намедонам дигар, хеш мо ака дар видео мебинем, мо ай пеш мерем, чизоро мебинем, бовар кунед. Бобои лангари эфири дукаса мекунем, нахабино гап нест, браҷон. Метунем дукаса дорам, дукасада медроем эфир, дукасада буҷиқ дукаса мекунем эфир бобои лангари. Агар ки бикунӣ эфира мекушам, аз рака дукаса мекунем. Дукаса кунем бо мардум беҳад зиёд мешавад. Метавонем бобои лангари дукаса кардан. Салом алейкум бародар, алейкум ассалом бародари азиз. Ин модар дар куҷои Тоҷикистон мешавад? Модар аз Душанбе мешавад. Карта ба номи ки? Ба номи Анвар Ҷумаев меброяд. Ба хотири Худо дастгирӣ кунем, бародаро. Бобои лангари дукаса омада метавонем эфир карда дукаса кунем? Ё ки ман кунам, шумо дар оҷо бидоред, добавитиш кунем, медроем. Ҷон кани шағоло дар ирӯз чӣ ба нестанд? Дадаҷон, 150 рубл дар картам дорам, ҳозир перекур бироям мепартем, гап нест. Ози мебирои, ҳеҷ ка намедрояд дига. Медрояд, чӣ ман дукаса эфир мекунем, медроянд, дукаса бошем, бо беҳад мардум бисёр медрояд. Неки телефони ман зарядаш 9% дига мондагиай. Номрои карташ охираш 3940. Бале, бале, номрои карташ охираш 3944. Бародарои азиз, ба хотири Худо дастгирӣ кунед. Аллоҳ. Ку чӣ чиз, ман як бор дига зангшон бизанам. О бародар, чӣ кор кардем? О бародар, чӣ кор кардем? Видеош кардем? Чӣ дрои? Нада наёмада, ҳаракат кун, тезтарак партем ша. Чӣ хе берун бири тама партем, ара видео тезтарак партем. Хоб акаҷон? Хоб. Бобои эфири кам иҷидаем бобош бобои. Не бародаро, лучше эфира бикшем соат 1 ҳеҷ ка ба фикрам мекунам ки ҳеҷ ка дига уҷа ҳама ховай. Ана эфира бикшем бародаро, видеошо мепартем, ози видеош мекунем. Ҷоник бародар, ин модар аз куҷо мебошад? Бародарҷон, модар аз Душанбе, аз тарафи Жилмастӣ меган, ҳамон тарафи 9 километр, хулоса ҳам тарафҳо. Ана ози бародарои азиз, ана чинон рози як видеоро рӯй кунем, видеош мекунем то сари хай чанд қа ҷамъ шуд то пагара билет чанд мегирем иншоалло. Ака муҳоҷироро дастгирӣ мекунем, Худо дасти шуморо гирад. Омин, омин бародари азиз Фархор, ба хотири Худо дастгирӣ кунем бародари азиз. Ин модар чо карда? Модар бемори вазбин аст, хун партофтааст. Ба ҳамон хотир бародаро дастгириш кунем чанд қа ки метонен. Сафия ҳаминҷа чина партогӯ барои ҳамин ссилка разбор шид. Ба хотири Худо дастгирӣ кунем шери Аллоҳ. Бародарои азиз, аз модар видео партофтага, видеои модарро бинем. Не бародаро. Шароит надорам, ба ватан баргаштан. Саломатим соз нест. Бародарои азиз, оз видеоша мемонам. Хоб, Худованд нигаҳбонтон бошад бародаро. 8% заряд телефони ман мондестай. Ана чӣ ном дора? Ба хотири Худо бародарои азиз дастгирӣ кунен. Ана чӣ ном дора? Беҳад модарро саломатиш хуб нест. Беҳад бародарои азиз. Ҳозир ба хотири Худо бародаро дастгириш кунем, беҳад хуб мешава. Модара видеоша хеле дидем, Худо модара. Акай хайри муҳоҷир, ҳамин шуморо видео кардан ҳамон ҳақиқат буд ё не? Ино шок да ғалтидем, чунки мебинем шумо як зиндагии ворид ва видеои шуморо дидагӣ. Як гапат надорам, ака, аз номи бачаҳои жиргатол гап нашир бачаҳо. Иншоалло ҷамъ мешавад, бачаи зур аст, мепасани худро мегузарем. Брат, тезтар видеоша партов ки иншоалло боз бардоҷа мепарда. Ака партофтем, паго бо билет дорем, мо гап нашири Аллоҳ. Бародари азиз, эфира мекушем. Ҳазор раҳмати калом ба ҳаматон, ба хотири Худо дастгирӣ кунем бародаро модара. Ҳозир дар эфирам дар комментарияш карташа мемонам. Ана чӣ ном дорад? Чанд қа ки метавонед дастгирӣ кунем ба хотири Худо. Боз бо видеошам мемонам, дар тамошо мекунед худтон. Худованд ёру мададгоратон бошад, ҳар ки ҷое бошем, сохту саломат бошед. Худо ҳама вақт дастгиритон бошад, Худо ҳама вақт барори коратон бития. Ҳар ки ҷое ҳастед набошед, зинда бошед. Иншоалло оз видео мекунем, бо дар видео иншоалло ки гап мезанам аз номи бачаҳои восе 2000 рубл гап нест шербача. Боз ман пеши эфир бо мегӯз, пеши эфир занг мезанам. Паноҳи Худо апаи Мафтуна, ҳазор раҳмати калон, Худованд нигаҳбонат бошад апаҷон. Ана чинон раҳмати калон, фақат ба пеш гап нест. Боз пеши эфир бо мегум чанд сум дига сумша мемонам, бо мегумтон. Худованд нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. Хоб, Худо ёру мададгоратон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.